Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh do'stoni aziz. Sizlar mufid xush omading barodari aziz. Sozaki tenjaki. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xush omading barodari aziz. Assalomu alaykum sozin xubin tenjin durustin bardamin baqotin zindagi خوب کم نماییم اکای هنر کم نمو نیستیم که فقط اکم کانال هنر و طبیعت میگم افیر دیگه کم کنم یگام نواری کمک شوا نواری کمک پرتویمو یگام نواری مثال درباره ریمون باشه درباره ریمون پرتویمو یگام نوار درباره کنکوس کنو پرتویمو یگام نواری خوب کرده مثال پرتویم دیگه کوشش میکنیم که کم مثال در کانال هنر و طبیعت افیر شوا акӯ сабабша чӣ фаҳмонда? Сабабаш ҳамин ки мисол ҳар рӯз эфир мекунем, дили мардума гирифтем гуфтӣ гапо қатъи ҳамин эфир кунимо. Намедонам акӯ барои ҳамин канала мисол пешравиша соз кардан, фақат навор карда пахтан дар кора. Чорум лайк. Раҳмати калон хуш омадед худо. Рост мегӣ. Хай ман инами агар эфири Казан теҷа намешуд, ту медонистӣ ки ман тоқат намекардам, ман эфир мебуромадам. Барое ки канали Казан теҷа ҳастам, ман гӯем ломкамо ба ин канал камтар гӯем як чия як одат мекунем дӯстои азиз. Ин як одат аст. Мисол канали Казан теҷа намешуд, ман чӣ кор мекардам? Маҷбур мешудам ба канали Ҳунар ва табиат пахши мустақим мебуромадам. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Алҳамдулиллоҳ соз хуб, раҳмат шумо. Чӣ хелен созен хуб менапай Казан тайдалши лола ҳалимзода так. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед раҳмат. Худо раҳмат. Шумо ҳам созен назен шукронаи аъло меша. Хуб ҳастем. Семёв Петербурге. Хуш омадед. Ва алайкум ассалом. Раҳмати калон барои лайк зер кардан. Як рӯз агар эфир надуроем мегем оликомона гӯй. Як рӯз не, ҳатто гӯем ман ҳам пахшҳои мустақимда назорат кардагим нигоҳ мекунам. Ҳамин чизҳои муфид дар ҳама ҷо ҳастанд бародари азиз. Ҳамон ҷое ки суҳбати хуб рафтестай, суҳбати дӯстона бошад, суханҳои хуб гуфтеста бошанд, шумо ҳамон ҷо дидед чизҳои муфид. Тахминан то соатҳои 3 дар ҳамин пахшҳои мустақим чарх мезанем, 3 шаба. Ҳатто то соати 4 дидагим истодагем. Раҳмат акай Ҳунар. Саломат бошед. Так. Имрӯз дар пахши мустақими садои форан, хуш омадед садои форан дӯстон. Акай сари про пахши мустақим карда буд ба канали садои форан. Хулоса як шеър нависондум. Ба фикрам шеъра дидан, надидан, бародаро шунидан, нашунидан, здарово. Буден ё ки набуден, шеъри аҷоиб нависондум. ҳамунҷо акам дар бораи ҳамин
чиёи ҳамин хонавода гӯем ҳамин дар бораи мардӣ чизи сухане гуфтеса буд. Баъд хулоса ҳамин шеър гӯем, ҳамин маънои шеър якум дар калаи ман омад. Ба баъдан шеъре нависондум, партофтум. Лекин макаи сари кор 2 маротиб ё ки 3 маротиб хондак шуд. Як маротиб хондак, хид накард ки чӣ маъне дорад. Дуюм маротиба гуфт бе дуюм маротиба хонум ки дуюм маротиба хонд, ба маъноша фаҳмид ки дар бораи чӣ. Акай ҳунар мо тан додагием, машоаллоҳ, беҳтарин шеърҳоро эҷод мекунем. Так аз замин то осмон аз шумо. Сипосгузорем, саломат бошед. Хулоса аз ман аз скриншотом чӣ мекунам медурам мебинам. Так инора як принтер гирифта, инора ё як ҷо рафта чоп кардан дар кора. Ҳамин шеърҳои навиштагӣ мо мумкин як китоб не ки хеле нависондагием. Мумкин 100 та зиёд шудагӣ бошад, мумкин 200 та шудагӣ бошад. Барое ки ҳозир ҳаминҷа скриншоти холӣ фақат 104 та скриншота. Ҳамин скриншотҳо ҳамин хуб бошад 10-15 таш, вале дар як телефоном 10-15 таш сурата, ягон сурате ҳаста. Дигарош ҳамаш шеъранд. Агар медидам, ҳатман медаромадам апаи оила. Саломат бошед, хушомадед навакаса дӯстои азиз. Ман нагуфтен казан лола. Так, акаи ҳунар. Лабай гӯш каресам садои форам. Хулоса шеър ин хел навишта шудагиа дӯстои азиз. Дорам сухане бар ту, дӯстам ту парешонӣ. Дорам сухане бар ту, дӯстам ту парешонӣ. Дар хона адаб не ю, дар кӯча чӯ эшонӣ. Дар хона адаб не ю, дар кӯча чӯ эшонӣ. Ин хислати эшонӣ, ин аз ту парешонӣ. Дар хона чунин бошу, баъдан ки ту эшонӣ. Маънаи ҳамина фаҳмида бародари азиз чия? Дар маънаи ҳамина медонед чия? Так. Дорам сухане бар ту, дӯстам ту парешонӣ. Дар хона адаб не ю, дар кӯча чӯ эшонӣ. Ин хислати эшонӣ, ин аз ту парешонӣ. Дар хона чунин бошу, баъдан ки ту эшонӣ. Маънаи ҳамина бародаро кадомитон метавонед нависед? Маънаи ина ҳокимҷон медоно, исағара фақат ҳам бухон менависоно, баъд ҳам ягон чиз дига. Ва алайкум салом, хушомадед ҳокимҷон. Апа як нуқта хушомадед, модари азиз хушомадед. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман ҳамин ҳокимҷонро дар куҷо танқид кардам? Ҳамақа гуфтам ки ҳокимҷон дасташ тарай, бисёр бачаи ғарай. Барои ҳамин бародарои азиз, кадоме медонед, мешиноседша, ама хеле одамай бисёр инсони ғарай. Барои ҳамин ягон кас намегираша. Тира кӣ мегирад? Тира ягон кас намегирад.
Акаи ҳунар чихе ки дар хона аки чиз дар хона эшону дар кӯча чум чӣ? Дар хона эшон не, дар кӯча эшон. Нигоҳ кун, маънеша ман мефаҳмам та. Маънеш ин ки дар хона, дар қатъи оилат мисол рафтору дағалай. А дар кӯча мебуроӣ, одобу дига меша, рафтору гуфтору дига меша, дӯсти азиз. Агар мо ҳамина мисол дар хона ҳамихелам бошем, дар кӯчарам ҳамихелам бошем, баъдан мо эшон мешем. Маънаи ҳаминай, маънаи ҳамин шеър дар хона ман гуфтум ки ин хислати эшонӣ хеле нестай, мисол ки агар ҳамин хислате ки дошта бошӣ, дар кӯча хита мисол гӯем 88 турошию баъд дар даруни хона дағал рафтор кунӣ оилат қатъӣ, акаи ҳунар студият зур шуда. Студия зур шудага ина студия. Ман ҷавома ҳар рӯз ҳалиш мекунам, хе як тараф мерам. Так имрӯз диване ки ман хоб будум, дивана фурӯхтам карочи. Диванои нав овараган, дивани дигада ман хоб мекунам. Барои ҳамин диван майдатара тарафи батарида мондум ки хунук нахарам. Ҳар рӯз эфирами хе бо тарафи анаи таъминот буд. Хайр хулоса ҳама хеле дивана фурӯхтан, диване ки ман хоб мекардам, дивана фурӯхтан соҳибаи хона. Дирӯз фурӯхтанша 12,000 фурӯхтанша. Холодильникшонам фурӯхтан, хулоса 13,000 холодильникшоно, 12,000 диваншоно фурӯхтан. Не, ягон гуноҳ чӣ ягон гуноҳ мекунам? Охи ремонта ки нав ки кардем, мегӯям ки тоза ба тоза, нав ба нав. Мебелои нав харидам, диванои нав харидан овардам. Ина инҷа дивани нав овардагиам, хулоса уна килонка пеш карагия дивани нав. Ман инҷара абои пабоиша ҳамаша задам гирифтам. Инҷа ҳама тайёра. Ина каминиш мисол задаги тайёр, болода мана телевизор, ҳамаш инҷа тайёр шудагия, дӯстои азиз. Яке ки сухане так яъне ки сухане дорам ба ту, эй дӯстам. Дар хона ҳамон гунае бош, чӣ гунае ки дар берун хислат дар берун ҳастӣ. Бале, баъзеҳо дар берун дигаргун ҳастанд. Худро бо адабу во эҳтиром мегиранд, яъне эшон болохузар мегиранд, локин аслан лава. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ҷуробекҷон, сози тинҷӣ? Короче, гӯш кун. Ман дар видеоро равон кардагиам. Видео 16 минутай нарафтаеста равонут кардистам. 16 минута. Ду навора якта кара ман дарои карагиам. Ҳамун ду наворе ки партагиам. Охи фаҳмидум. Ҳаваи ман я боло мекунӣ моли бурун, бози ман дар пахши мустақимам. Охи ана ман ду тара ман да якта карам партофтам, фаҳмидӣ? Ман ҳавая буриданам дар кора, ҳавая ҷудо кардам дар кора, ду тақсим кардам дар кора, баъд ту равон кардам дар кора.
дар ман ватсапда чӣ рӯй кардагӣ? Ман ҳар ди наворро тамошо кардагим, фақат ман скачат карданша худам скачат накардам. Як бародаре гуфтам скачат кардам. Он бародар мана гуфта ки ду навораш партофта шудагӣ ҳастаям бародара. Ман гуфтам ки ду навор ки боша ҳардуша скачат кун, дар ман ҳардуша якта кун партоф. Хулоса чӣ фикр кардӣ худат навор мекунӣ партоем чӣ бародаро кӯмакат кунанд ё ки намешавад? Баъди ин наворе ки гап нест. Охи гӯш кун бародари азиз, вақте ки мисол чӣ хел фаҳмонам тамам. Ман ман мисол ин ихтиёр дар хитай дӯсти азиз, ай мо як ҳаракат, як кӯмак кардан тамом. Мана гӯш кун, ман дар навор худат мебинӣ бародари азиз, дар навор худат мебинӣ, нигоҳ кун. Картаи худат монда мешавад, телефони худат монда мешавад. Кроми ҳамин ягон чиз дига монда намешавад бародари азиз. Мо бародари азиз ай ӯ нафарое ки ҳақхӯру ҳаромхӯру ихелӣ нестем. Ман картаи худта мемонам, чанқе мардум кӯмак мекунад, ин дар як канал гузошта намешавад бародари азиз. Чандин каналҳо лава. Не, мақсади ман ин хеле ки мисол ту мисол гӯем маҳюби гурӯҳи ягӣ, мо иншоалло мо барои ман фарқият надорад. Ман навор мекунам, фақат бародари азиз. Аҳа. Ҳамун аппае ки ман фаҳмидем. Фаҳмидем та.
чӣ хеле? Картаат визае картаи те? Ҳамин картаи ти Сбербанкае ё ки чия? Охи Сбербанк боша чӣ хеле ному фамилия қатъӣ набудай бо? Ба номери картат привязана ё ки ба номери телефонта набирад кунан картат мебура ё ки номери карта қатъӣ? Охи значит привязанае, тамом дига ягон мушкилӣ нестае. Чӣ 150 зиёд намегирад? Сум? Ман фаҳмидум. Шумода дар рӯи картатон ному фамилиятон нависондагӣ нестай, аи хел документална дар номи шумоае карта. Тамом. Медонум ин картаи Моментае шумо. Моментае номаш. Моментум ном дорад ӯ карта. Ӯ карта меша ҳамин номро привязан боша. Иншоаллоҳ навора кун, тайёр кун. Партома ман ҳозир ӯ навора баъди ман ҳозир дар пахши мустақим дӯсти азиз дар канали Казан ТЗ пахши мустақим дам ман ҳозир. Хулоса ҳамин хел кун навора партома. Ман баъди пахши мустақим навора чӣ мекунам? Мебурам наворе ки ту дар корае равонат мекунам. Ту медонӣ ман дар кадом шаҳрам ворода? Ман дар шаҳри Краснодарам. Ҳастае бародарое, ки дар Москва ҳастанд, мерам пеш гапшон занам, иншоаллоҳ мерам. Охе чӣ хел фаҳмонем шуморо мо? Вақте ки ҳамун бародаре ки рафтак, ҳамун бародаре ки мо мешиносем, медонем ша, ҳамун бародар ки пеши ту рафт, причём тут видео? Просто пеши ту меравад, тура мебинад. Видео тура мебинад, нишонат медиҳад чӣ кор мекунӣ, чӣ кор намекунӣ. Охи ман тура бо гуфтаистам, ки акаи Беҳрӯз тура мешиносад? Дидагӣ айта. Уна акаи Беҳрӯза гап зада. Акаи Беҳрӯз дидагит нестае пеш? Хулоса инamo акаи Беҳрӯз қати вом мехӯрӣ? Инamo акам қати вом мехӯрӣ? Фаҳмидам. Фаҳмом. Охи чӣ гуфтанд та? Инами ҳамаша ту фаҳмон манда, ки чӣ гуфтанд ҳамун одамо? М, бале. М, фаҳмом. Хай хулоса инам хеле дӯсти азиз, ман дар пахши мустақим ҳозир бародаро мана гӯш карда истян нигоҳ доранд ва ман саволои ӯ бародаро навиштанашонро хондам, ки гӯшу гарданро мебаранд ва инам хеле дӯсти азиз. Наворро тайёр кун, равон кун манда иншоаллоҳ мепартоем навора. Наворро дуру дароз накун. Ҳамин ду навор тайёр кун, мисол кӯтоҳ бошанд, ҳамн кадомеш гӯем кадомешда хуб гап задагӣ ҳастӣ, ҳавайша вибрат мекунем, мепартоем иншоаллоҳ. Аҳа. Фарқият надорад, ки ту чӣ хел навора сёмка мекунӣ.
туро мисол муҳоҷират омадагӣ, турам номуси мардит мисол маҷбурат кардагӣ, номус карда гӯем дуздӣ накардӣ, хеста кор омада меҳнати ҳалол кардаси дӯсти азиз, темболи маҳюби гурӯҳи яги бародари азиз, иншоаллоҳ навор ки хута мисол нишон те муроҷиат кун ки бародарои азиз, бародарои муъмину мусалмон, бародарои тоҷик кӯмак мкунем барои ҳамин протез гирифтану иншоаллоҳ бародаро кӯмакат мекунанд. дар он ҷо метавонӣ муроҷиат кунӣ, ки ягон нафари хайрхоҳ боша. Агар як қитъаи замин мисол дар кората муроҷиат кардагӣ будӣ, нафаре пайдо мешудагӣ ки ту дар замин метиҳа бародари азиз. Барои ман фарқият надорад. Дар он ҷо мисол ҳозир фақат мисол ту чӣ кун барои ӯ навор ҳаста барои замин гуфтагӣ, ту худут навор ҳаста. Мо ӯ навора монтаж мекунем, мегузорем. Ӯ навори гуфтагии худут ку барои вай. Вая мо монтаж мекунем, хуш мекунем, дар вай мегузорем. Фақат мисол дар борае ки мисол ту кӯмак лозимай барои мисол протез гирифтанут, ина ҳамина бародари азиз чӣ кун? Навор кун мисол парто, иншоаллоҳ ина бародаро моро шунидестиян, қаноатон мешаванд иншоаллоҳ. Барои ҳозир ман чӣ хел фаҳмонам дӯсти азиз, вақте ки мехоҳӣ протез гирӣ, намешав ихелӣ да аки чӣ хел ман тура фаҳмонам, чӣ хел фаҳмонам таки мисол дар ин ҷа як тараф шахад, ё ки як мисол дар бораи як мавзӯ мисол чӣ кунем навор кунем, ё ки дар бораи дига мавзӯ. Ҳамин ҳардуш якта шахад. Мисол шумо мана фаҳмондем ки бародари азиз мисол барои протез, ҳамин мушкилим протеза. Протези хуб дошта бошам, худам мисол кор кардаистам, алҳамдулиллоҳ, зиндагима мебарам. Ман мисол педагогат кардаистам ки навор кун, ина марҳамат, иншоаллоҳ бародарои тоҷики мо, бародарои муъмину мусалмони мо дилсӯзанд. Иншоаллоҳ қаноатат мешаванд, кӯмакат мекунанд. Ман гапот мезанам, не толка канали манда меравад, каналҳо бисёранд бародари азиз. Канал бисёранд. Ман гапот мезанам ки дар кадом канал. Шояд ягон нафарое ки гӯем падарраҳмат бошанд, скачат мекунанд видеоро дар каналҳошон мепартоянд. Ҳамон видеои шуморо, ҳамон номерои картаи шумо ҳастанд, дар каналҳошон мегузоранд бародаро. Баъд кӣ мегузаронад? Зарра ҷамъ шавад, оқибат дарё шавад, бародари азиз. Барои ҳамин ин мисол ҳар хела мисол як навор мекунӣ, иҷода не толка ӯ бародар не толка дар канали худаш буд, иҷода садҳо каналҳо дарафта, ки ӯ қадар маблағ ҷамъ шуд барои хоҳари азиз мо. Хулоса инаме хеле Ҷурабекҷон, дӯсти азиз, инаме хеле мисол якта шақа мисол ҳамаи навор мисол мандам чӣ хеле фаҳмондӣ? Видеовизит дорум. Бародарои азиз, салому алайкум. Не, ман протезотро дидам, поотам валлоҳи қасам бародари азиз, ман бо мегӯм ку ҳар хел одам бихел номус карда ин ғарибӣ омада кор намекунад. Ман 100% боварат мекунам дӯсти азиз. Худут гуҷодаӣ. Худут гуҷодаӣ. Ва алайкум ассалом, зинда бошӣ. Мегуфта бошӣ ки бародари дувайники Иззат Амонӣ.
монанд чӣ? Зинда бошӣ якам. Ба ҳамин аҳвол да ҳамин ҷо кор мекунӣ? Ҳамрат каниша? Ҳамрат каниша? Ҳамрат каниша? Ҳамрат. Аа, ай соза. Саломат бошӣ, ба худо қасам. Ина бародари азиз, дар пахши мустақими ман гуфтестиян ки видео кунанд, иншоаллоҳ кӯмакш мекунем. Ин бародаро ин ҳамун бародаре ҳастае ки дар гуфтум ку пойҳои ин бародармон аз нимуш аз зону поён нестае бародари азиз. Лекин ман промои эфир дар худам дар компютер ноутбук даром, дар пахши мустақимам дар дига каналам, ба дига каналам. Инамҷо бародаро гуфтестиян, шунидестиян гапои мана? Тура надидестиян, тура ман дидестам фақат. Овози тура мумкин ягон паст такак шунавам. Овозам баланд неста. Гуфтестиян ки видео кун, ёрдамаш мекунем. фаҳмо. Худованд шифо ва сабри ҷамил тияшон бародармонро. Дилам банда шуд. Лекин нигоҳ кунед бародарои азиз ки чӣ қадар номуси мардӣ дар корае ки хези ба ин аҳвол ба ин ғарибӣ биёӣ, кору фаъолият кунӣ. Инҷо да бародаро пурсидестиян ки бародармон аз куҷо ҳаст? Бародармон аз шаҳри Нав, бародари азиз. Ё Аллоҳ. Хулоса инаме хеле дӯсти азиз, як бало ки мисол навор ки иншоаллоҳ мепартоем каналда, бародаро кӯмактон мекунанд. Иншоаллоҳ. Ман бо мегӯм та инам пеши ҳамин бародаро да фақат картаи худат монда мешавад, рақами телефони худат, тамом. Ягон чиз дига лишни монда намешавад. Ё ки худат монтажа тонӣ, худат рақами карта тамон, рақами телефон тамон, ин зиёдӣ ягон чизи дига монда намешавад. Фақат мисол мо гап мезанем, навора мепартоем, тамом. Инам хай кор, бародари азиз. Навора агар монтажа тонӣ, рақами картата мемонӣ, номери телефонта қати карта. Номер фақат дар номи худат бошад, карта дар ному фамилияи худат бошад. Протез албатта ҳамин протеза гир ки мисол поот бо якбора гӯем
фаҳмидум. Ҳоли бо барои гапҳои духтур гуфтагӣ фаҳмоайӣ шуд. Ҳоли мо бо ҷӯё мешем, ягон шиноси хуб пайдо мекунем. Шояд бо арзонтар кунанд, шояд. Аки чихел вай худаш намекунад протеза, вай хирург ҷо туда протез мекунад. Охи через кого-то кишид, мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин прямо ёбем. Ҳоли кӯшиш мекунем, ёфт меша, бародари азиз. Барои ин ҷиҳатҳош диққат накун. Ҷӯё мешем, ҷӯянда ёбанда мегӯянд, иншоаллоҳ. Се минута инами дастаточно. Мисол, наворо тайёр мекунӣ, равон мекунӣ дар WhatsApp, мисол дар имоае фарқ надорад. Фақат вақте наворо сёмка каранда агар мисол мушкил набошад, телефона ана ин хел нақапӯ, ана ин хел қап. Фаҳмидӣ? Телефона ба паҳвеш қап, навор тоза мебиёяд. Инам хеле дӯсти азиз. ба забони худмон гап зан. Мисол ба забони модарии худмон гап зан. Саҳар шава ҳамин ҳозир бекор шуштагӣ, мисол ҳозирам ки ҳеҷ гап надорам. Лекин саҳар шава мисол бо ба рӯшанӣ ба гӯем сари свежӣ бо метавонӣ навора мисол хуб ба навор гирӣ, сёмка кунӣ. Инам тари дӯсти азиз. Гап нест. Гӯш кун, ба иҷода медонӣ чӣ кор мекунӣ, бародари азиз? Ягон ксерокопияи паспорта дорӣ, ки мисол ҳамун ному фамилията, просто ному фамилияи пуррата, ҳамун ҷои ному фамилията ай паспортут, мисол чӣ кунӣ, мода равон кунӣ ба. Ки дар ҳақиқат мисол ҳамун ному фамилияда, номи ҳамин фамилияи худуда ҳамин карта мисол. Ана ҳамин мисол қоғозое, ки мисол
Унаму паспортам набоша, мисол анаму дастбараи инвалидита, унаму фамилият ҳастай ку, уна ҳавая мисол сурат мегирӣ, равон мекунӣ. Сурат мегирӣ, равон мекунӣ. Мо дар мисол видеода мемонем вақте ки мисол чӣ кардем, гап мезанем ки мана мисол чизи гӯем дастбараи маъюб буданаш гурӯҳи ягаям ба фикрам. Yo Аллоҳ, yo Аллоҳ. Yo Аллоҳ. Пул метеҳӣ ба гурӯҳи чита изменит мекунанд, а? Пула ки додӣ военни билети год низ метиҳанд. Фаҳмо. Иншоаллоҳ бародар, иншоаллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Хайст наворо тайёр ку партомона иншоаллоҳ. Моро ҳамон наворамона иншоаллоҳ чӣ мекунем, маҳкам мекунем. Ман ҳатман мегирим, монтаж мекунам, мепартом каналда. Ай тарафи инвалидон фаҳмо дӯсти азиз. Даврон Шарифов, салому алайкум дӯсти азиз. Номи ман Шодибек аст, бародари азиз. Ман админи канали Ҳунар ва табиатам. Ин канали Казантеже як модари азиз аст. Пахшои мустақимша пеш мебарем, бародари азиз. Канали худам канали Ҳунар ва табиат аст. Номам Шодибек аст. Аз шаҳри Ваҳдат, аз ҷиҳаи Шоразм ҳастам, дӯсти азиз. Хулоса намехелӣ дар пахши мустақим вопрос задоват мекунанд ки кӣ, чӣ, як ҷои намехелӣ дӯсти азиз. Хай, фардо иншоаллоҳ равон кун навора. Худо хоста бошад монтажш мекунем, мепартоем. Гап нест, гап нест. Гап нест. Майли, саломат бошед дӯсти азиз. Вазалин Шакшонов хоб Занҷурон.
гап нест. Бардори азиз 9 нафар дар пахши мустақим мана гӯш каресиянд. Ози чӣ нависондестиянд. Хулоса Худованд нигаҳбонат боша. Худованд умри дарозу тиё, ризқи фарозу тиё. Ҳамеша сарбаланд бошӣ дӯсти азиз, ҳамеша хонаобод бошӣ. Чӣ мушкилие дорӣ, мушкилие дорӣ, Худованд мушкилиётро осон гардонаву Худованд ҳамеша ҳамин хел шумо борин сафи баномусоро зиёд кунад, ки шумо дар ҳамин нафарое ки конкурс мекунанд, дар ан ҳамин нафарое ки беномусанд, шумо дар ан ҳамун касо як ибрате ҳастем, ки мана бародари азиз мешавад. Вақте ки ҳаракат кунӣ, баракатша Аллоҳ метиҳад. Иншаллоҳ. майли дӯсти азиз, паноҳи Худо, ман дар савол нависондисям. Ман намедонам, ман бародари азиз на қориам, на муллоам. Дар бораи дини ислом, бародари азиз, ман саводи кофӣ надорам, ки саволҳои шуморо ҷавоб диҳам. дӯстои азиз, лекин ман намедонам рости гап, ки ханҷари Ҳазрати Алӣ чӣ ном дошт. Намедонам. Чӣ ном дошт ханҷари Ҳазрати Алӣ? Ханҷараш кор дошт. Савол: корти Ҳазрати Алӣ чӣ ном дошт ва кӣ кортро ба ӯ дода буд? Саволанам хеле. Корт не, шамшер. Шамшер, бале, шамшер. Хулоса хай, панот ба Худову мана бародароро салом расону. дар амони Аллоҳ бошед. Саломат бош. Так, корт не, шамшер бугу. Хай, онҷо корт нависондиянд. Як нуқта, модари азиз. Мо корт хондем шунеким. Зулфиқор ном дошт. Бале, Зулфиқор. Ё Аллоҳи меҳрубон. Ё Аллоҳ. 6 нафар мондем пахши мустақимда. Бародари азиз, суҳбате ки ман доштам қатъи бародармон, ин бародармон дар шаҳри Москва кору фаъолият мекунад. Маъюби гурӯҳи ду гузарондагианд. Гурӯҳи як нев, гурӯҳи ду. Аз зону поён пойҳош бурида шудагӣ ҳастанд. Аз зону гӯем тахминан 1 сантиметр, 15-20 сантиметр поҳош бурида шудагӣ ҳастанд. Бародари азиз, аз синни 6-солагиш буридагианд пойҳоша. Хулоса бо 2 сол пеш ё ки 1 сол пеш тахминан пойҳоша бо 8 сантиметриша буридагӣ будиянд. 8 сантиметриша буридагианд. Ина мехе нигоҳ кунед, ки 2 пора буридагианд. Бародари азиз,
шумо фикр кунед, ки дар шаҳри Москва ба анамо ду пое ки бурида шудагиай протез қатӣ хеста кор мекунад. Номуси мардиро бинед, бародари азиз, ки чӣ гуна Аллоҳ да ин бародар қувват дода, чӣ гуна Аллоҳ да ин бародар ғайрат додае, ки номуса нигоҳ кунед, ки дига нафар мешуд дар як талбандагӣ мегузашт, гӯем ягон роҳи дигада мегузашт, гӯем зиндагиша ба ягон роҳи талбандагӣ пеша мебурд. Бародари азиз, не ки мо нигоҳ кунем ба номусии инсона. Дӯстои азиз, ба номусии ин марда нигоҳ кунем, ки ин ғарибӣ омада. Ман ҳатто ҳамин тамошо кардам, ҳамин навори якуми ҳамина дар канали Апаи Ширин партофта шудагӣ аст навори ҳамин бародар. Лекин бародар худаш мегӯяд, ки 4300 рубл ёки ҳамақа маблағ кӯмакш кардагианд. Дига не як моҳ пеш навор партофта шудагӣ ҳастай дар канали Апа. 2 маротиб навор партофта шудагӣ ҳастай. Хулоса инем, ки бародари азиз, чӣ қадар номуси мардие дар корае, чӣ қадар кӯшишу ғайрате дар корае, ки ба ин аҳволе, ки ин бародар дорад, биёӣ кор кунӣ. Оли бародаро, наворашо тамошо кунед дар канали Апаи Ширин Ибронова занед, канали мо Апада ҳастай. Навораи ҳавая бинед, ҳаминҷо дар навор ковери наворда пойҳо нишон додагӣ шудагӣ ҳастай. Дар ин навор овози ҳамин бародаре, ки ман суҳбат кардам қатиш, овози ҳамин бародаре, худи ҳамин бародаре, фақат суратша нишон додагӣ нестай дар навор. Ҳамин бародар гап задагиай ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони тоҷикии худмон. Хулоса кӯмак мехоҳад. Ҳозир гӯем мушкилии калонош, протезош поҳоша задестай, протезои пешинае ки дорад, пойҳоша задестай. Бародари азиз, ҳамин сабаб рагҳои пойҳош варам кардестай. Мега бародари азиз, кӯмакам кунед. Ман гуфтам навор кун, худта нишон де, то бародаро бинанд, ки шумо киен, чиен, бинанд, кӯмакат кунанд иншоаллоҳ. Лекин бо мегӯм бародари азиз, ки чӣ қадар номуси мардие дар корае, ки ба ин аҳвол хезе мо биёем кор кунем. Мо бародари азиз, ман шоҳиди ҳамин ҳастам, ки бародара дасташ шикастай, хестай муроҷиат кардестай, ки дасти ман шикастай, мана кӯмак кунед. Охир даст шикастай, даст боз соз мешавад. Ин бародара пойҳош нестай, хеста омода кор кардестай. Ин бародара пойҳош нестай, бародари азиз, протез қатӣ хеста кор кардестай. Ҳатто дар ҳайрат мемонӣ, ки чӣ гуна ин бародар хеставу шишта метавонад ба ӯ протез. Лекин тараққиёт пеш рафтагиаю. Ба ҳар ҳол ба ин гуна аҳвол, бародари азиз, мо якҷо монавӣ, агар хоре халад поям, мегӯям фақат модар месӯзад, агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. Ман дар ин модари ин кас, дар ғайрати модари ин кас ман дар ҳайратам, ки чӣ хел модари ин кас дар ӯ ватан зиндагӣ мекунад, чӣ хел пазмони ин фарзандаш ҳастай. Бародари азиз, ки ин фарзанд ба ин аҳвол ғарибӣ омадагиай. Лекин нигоҳ кунем, ки ӯ модар фарзанда зода ба умед калон кардагӣ ҳастай. Нигоҳ кунед номуси фарзанди ин модара. Ин модар қаҳрамон модарай, бародари азиз. Ин модар мегӯям, ку биҳишти рӯи замин, дар ҳамин биҳишт мегӯянд дар зери қадуми модарон аст. Бародари азиз, бародарони азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки якум мо бояд чӣ кор кунем? Ҳамеша мисол имони комил ба Худованду ба паёнбар, ба Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам дошта бошем, бо намоз бошем. Дуюм, ҳурмати падару модара бояд дошта бошем. Бародари азиз, қиблагоҳи мо, гӯем падару модар, мо бояд ҳурмату эҳтироми он касоро кунем. Бародари азиз, ҳурмату эҳтироми падару модара кардем, ба розигии падару модар қадам задем. Худованд иншоаллоҳ корҳои моро бо барор мегардонад. Ҳатто нигоҳ кунед ҳолу аҳволи ин бародармона, ки ба ин ҳолу аҳвол омадай, мега бародаро, мана кӯмак кунед, фақат протез махарам, ман зиндагима худ мебарам. Шукронаи Аллоҳ мекунам, шукронаи Аллоҳ кунед, шукрона кунед ба доду нододи Худо. Бародари азиз, ки мо дастҳои солим дорем, мо пойҳои солим дорем, мо забони гӯё дорем,
мо дандон дорем, бародари азиз. Ҳамаи ин неъмати Худованд аст. Мо пои равон дорем, бародари азиз. Мо гуфтори хуб дорем, рафтори хуб дорем. Ане ки нигоҳ кунем ки Худованд мода ақл додагай, ақла ба хубиш истифода намебарем, хеста як роҳи ҳарома даст мегирем, конкурс мекунем, як нафара фиреб мекунем. Одамо и бародар нигоҳ кунед, номуси мардиш, ман чанд рӯз шуда қатъиян бародар суҳбат мекунам, мега ман наметавонам лицома нишон диҳам, ман шарм медорам, мега мана дар деҳамон мега шояд ягон гапе гӯям, шояд ягон таънае кунам ки ту хести талбандагӣ кардӣ. Охир бародар, ман гуфтам ки шумо чӣ хел ба ҳамин аҳволтон, бо ҳамин хел номуси мардитон шуморо намемонад ки шумо худтонро нишон диҳед. бовар кунед, бародари азиз, ман ку гирьям мебиёяд ки ҳамин гапҳоро хезм гӯм, бародари азиз, дар шумо. Бовар кунед, ба худо қасам, ба аллоҳӣ қасам ку мана инами ҳамин ҳозир ман ҳамин гапҳоро гуфтаистам, мана ашком мебиёяд ки ин гуна бародаро мехезанд, номус мекунанд, мехезанд, мебиёнанд, ҳамин гуна кор мекунанд, бародари азиз. мо тани солим дорем, тани солим дорем, намекунем ҳамин гуна корро, бародари азиз, ку намекунем. Бовар кунем, бародари азиз, аллоҳ мода тани солим додагиай, тани солим додагиай, намекунем ҳамин корро. Бовар кунем, бародари азиз. лекин мо шукрона намекунем. Ман ҳолу аҳволи ҳамин бародарро дидим, валлоҳи қасам, бародари азиз, ку намеша бе ашк тамошо карда намеша. Ман кӯшиши ғайрат кардам, ин ҳамин ҳозир дар гапзанӣ ашк мебиёяд, бародари азиз, ашк мебиёяд. Бовар кунед. ё аллоҳ. лекин шумо худтон дидем ки чӣ гуна оли рақамҳои ҳамин телефони ҳамин бародарро дар кор шава, кадом метавонад дар кор аст, занг занен ба имо, бинен аҳволи бародарро чӣ аҳвол дорад. Дар барош линчои сементи мондагӣ, не ки мин специал, не ин на самом деле ин ҳақиқат аст, бародари азиз. Дар ҳамин гуна аҳвол зиндагӣ мекунад ҳамин инсон. Худованд ҳатто душмани касро дар ҳамин аҳвол гирифтор накунад. Бовар кунед, бародари азиз, Худованд ҳатто душмани касро ба ҳамин аҳвол гирифтор накунад. саломат бошед. ватсапи шуморо ман надорум, рақамҳои манро нависонед, гирен, бародари азиз, тигр. ватсапи шуморо ман намедонам. рақамҳоро гап мезанам, нависонам 938 415 3218. ҳастай ватсапат. ватсапи ман бошад, нависон. Ман да худут ман намедонам. Иҷа тиграй, мисол шумо тигр нависондаген, ман да иҷа тигр гуфтани одам сахранӣ карда шудагӣ шояд набошад, бародари азиз. Парвизҷони гап неста, Парвизҷон. Ман да худут навис, барое ки иҷа да бародаро бисёр менависонанд. Нависон ман да хубуш, Парвизҷон. ё аллоҳ. бахшиш, бародари азиз, некем намеша, охи намеша, бародари азиз, ҳамин қадар худдорӣ мекунем ки бо мегӯм ки намеша ин гуна. Ман ҳамин бародар қати гап задам, ҳам қадар хидма қапидем, ҳам қадар гуфтуму хандидем қати ҳамин бародар, некем намеша, бародари азиз. Каналтон чӣ ном дорад? Бародари азиз, канали Имина Айман ҳунар ва табиат ном дорад. Ҳамин ҳунар ва табиат зан, ин ҳамин сурате ки ҳозир дидести, ҳамин сурат мебура, ин ҳамин акси ман.
гап неста Парвизҷон, гап нест. Бисёр мурам сиқ шудем. Саломат бошед дӯстои азиз, саломат бошед. Ман бародарои азиз, ай хирсандима, хеста ман ин гапҳоро намегӯм бародари азиз, некем ин ҳақиқат дорад. Дар кадометон рақамҳои телефони ҳамин бародар ҳаст, дар кор боша метавонед бародари азиз занг занед, қатъи ҳамин инсон гап занед. Ё Аллоҳ! Кадомеда дар кора рақамҳои телефони ман 938 415 32 18, 938 415 32 18. Кругласутка дар тамос ҳастам бародари азиз. Мисол вақте ки кор дошта бошам, вақте ки занг мезанед, кор дар ягон баландӣ бошам, сбрасывать мекунам, занга мекушам. Баъде ки бекор шудам, кадоме манда занг задагия ҳатман зангаш мезанам. Вақте ки кор дар баландӣ бошам, телефонда ҷавоб наметаҳем дӯстои азиз. Бо номеромо такрор мекунам: 938 415 32 18 бародари азиз. +7 қатъия. Ё Аллоҳ! Манам худмам инамихе сохтаам бародаре ки гап задам қатиш. Манам инамихе кору фаъолияти гӯем ремонт, гӯем заниматсия мекунам, кору фаъолиятами гӯем стройка даем. Некин манаку номусум омад ки чӣ гуна ба ин аҳвол ин бародар кор мекунад, чӣ гуна кор мекунад. Лекин бо ин бародар қати ман суҳбат кардестай, ман аз тани ӯ бародар фахр мекунам ки бародарои азиз, ман аз тани ӯ бародар фахр мекунам ки ин гуна бародарои мо бономусанд, ин гуна бародарои мо чӣ қадар номуси калон доранд, ки Худованд чӣ қадар номус дар ино додагиа, ки мебиёянд кору фаъолият мекунанд ба ин аҳволшон. Ҳамсар дорам, мегӯянд ҳамсараш як пош нестай, як пояш ҳастаи, як пош нестай ҳамсар дорад. Фарзанд дорад, фарзанддор ҳастай. Дар хона, дар квартира зиндагӣ мекунанд бародарои азиз. Навор дар ҳамун навори канали Апаи ҳамо Ширин Ибронима навор муроҷиат кардагия, ки манда як қитъаи замин мисол ҷудо кунен, қитъаи замин ҷудо кунен 2 сотиқ ҳам бошад, мешавад. Лекин худаш кору фаъолият мекунад, зиндагиша пеш бурдааст. Фақат чандин солҳо шуд мега муроҷиат мекунам. Куҷоҳое нарафтам мега. Бо мега ки ман ҷои чандум дар чизи инвалидӣ мега чанд мисол мусобиқаҳода иштирок кардагим, ҷойҳои аввал гирифтагием. Лекин инаме қадр дорем мо бародари азиз, инаме қадрдонӣ мекунанд моро. Аллоҳ ҳамаи мову шуморо ҳидоят кунад. Бале бародари азиз, рост мегӯед. Раҳмат. Так, бале. Окей, менависам. Ҳамин ҳозир нависам Парвизҷон, ман бинам ки мисол чӣ хита ё ки аллакай навиштагӣ. Самира куҷо шуд? Намедонам куҷо шуд.
номеро танависон ки Парвиз Дамуҷа. Оз 20 плюс 7 980 89 74 89 74 921. Так, добавить контакт. Парвизҷон, сахранӣ кардам бародари азиз. Алло. Алейкум салом. Сози Парвизҷон. Сози Парвизҷон салом.
Так, Даврон Шарипов савол додае, ки акаи Шодибек бародар намозотро намехонед? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародари азиз, намозо ма 5 вақт мехонам. Мешавад мавридое ки гӯш ба корай, гӯем қазош намекунам, лекин айну вақташ камтар гӯем мегзара, ба ҳар ҳол шукронаи Аллоҳ мекунам, ки намозоро мехонам. Кӯшиш мекунам, ки беқазо хонамшонам. Иншоаллоҳ хондесам намозоро. Алҳамдулиллоҳ. Худоро шукр мекунам, ки хондесам. Инам хеле Парвиз ҷон. Хулоса рақамоша гапат мезанам. Ман дар WhatsApp равонат мекунам. Рақамоша. Скрин мекунам, равонат мекунам. Занг қати суҳбат кардӣ бародар. Инам хеле. Майлиш, дар амони Аллоҳ бошӣ. Майлиш, раҳмати калон. Хуб, майлиш. Майли, саломат бош Парвиз ҷон. бале, бародаро, вақте ки мисол мусалмон мегӯем, мусалмон мо соҳиби имон ҳастем, бародари азиз. Имон ба Худову паёнбараш овардагӣ ҳастем. Бояд мусалмонимона ин не толка мисол вақте ки мо гӯем, ки имон ба Худову паёнбараш дориму мо мусалмон ҳастему, намоза ки нахонем, зеби мусалмонӣ ин намоз аст, бародари азиз. Зеби мусалмон ин намоз аст. Аъмоли неки мусалмон ин намоз хонданшад. Не толка гӯем ба кори хайр пеша мегирию намоз намехонӣ, ё ки як намоз ҳар як кор чени фаҳмиши ман, чӣ гӯем хислате ки мо мекунем, чӣ гуноҳе ки мо мекунем, ҳар яктаи ин гуноҳ мекунем, мисол кори хуб мекунем, ҳар яктаи ин ҷавобу савол дорад, бародари азиз. Намозта мехонию, баъзе бародарон мегӯянд, ки намозта мехонию ягон кори ғайри шариат мекунӣ, ҳар яктаи ино ҷавобу саволи худша дорад, бародари азиз. Барои ҳамин ман худ мисол фатво баровара наметавонам. Ҳар яктаи ин бо мегӯям, ки ҷавоби чизе ки мо шунидагием медонем, бародари азиз. Ҳар яктаи ин ҷавобу саволи худша дорад. Ҳар яктаи мо аъмоли нек дошта бошем, гӯем аъмоли хуб дошта бошем, ба аъмоли хуб мо мерем, мисол ба даргоҳи Аллоҳ. Аъмоли бад доштагӣ бошем, азоби ина мебинем, бародари азиз. Азоби ина мебинем. Баъд Аллоҳ агар ягон ба хотири ягон аъмоли некмон бахшамона мебахшамон, набахшамона баъд то абад сӯхта мерем дар ҷаҳаннам. Барои ҳамин, бародари азиз, ҳамеша бо намоз бошен, ҳамеша дуогӯи якдигар бошен, ҳамеша қаноти якдигар бошен, бародари азиз. Ҳамеша бо кӯмаки якдигар бошен. Ману ту мо нашавем, ки ману ту мо бикунад, бародари азиз. Ману шумо мо нашавем, якдигармона кӯмак накунем, ки ману шуморо мо мекунад. Мо чӣ хел мо мешем, бародари азиз. Ба фиребу ба чӣ найранг, ба чӣ парво бикунад. Фиребу найранг мекунанд мора, мо нахезем гап назанем, ки бародаро якдигартонро фиреб накунем. Кӣ мега, бародари азиз? Кӣ мехеза як нафар ман хаб кунам шинум, казан теҷа хаб куна шина, апаи лола хаб куна шина, як нуқта хаб куна шина, дилия хаб куна шина, тигр хаб куна шина, дилноза хаб куна шина. Кӣ мехеза мега ина, бародари азиз? Кӣ мега? Ҳамамон хаб кунем, дунё фасод мешавад. Инаме хеле ҳаромхӯрӣ мешавад. Ина нахези гап назанем. Нахезам ҳоҷи Мирзо гап назана, дигар муллоҳо нахезанд гап назананд, ки ҳамин инами кортон ҳарома, фалон кортон ҳарома, фалон феълу рафтори шумо рафтори хуб нестанд, нагӯянд. Ахлоқи ҳамида надоред, нагӯянд. Кӣ мега мана шуморо? Ё Аллоҳ. Мову шумо ба якдигарфаҳмӣ мо нашавем, кӣ мекунад ману шуморо мо, бародари азиз? Бародароне ки
нависонден савол бошад, нависен каналотона, нависен акаҷон. Так, нависонден савол бошад, нависен каналтона, нависен акаҷон. Так, хушомадӣ ки бахаҷон канали ба фикри бародараш шинохтум. Аз сураташ хушомадӣ бародари азиз. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Шукрони Алло, алҳамдулилло хуб ҳастем. Бародари азиз, худту хуб ҳастӣ? Саломатит хуб аст? Даврон мега чӣ ба ман нарасидӣ? нигоҳ кунед бародари азиз, ки бо давомша мехонам, ба фиребу ба чӣ найранг, ба чӣ парво мекунад. Шахси маккор фақат фикри пули бисёр аст, марди нодор бари пораи нони зор аст. Шахси маккор фақат ҳами конкурскун, фақат дар фикри киссаи хишай фикри пули бисёр дорад. Бародари азиз, фикри ману шуморо намекунад, ки ману шумо дар ғарибӣ кор кардастем, як меҳнати ҳалол вақти кор кардастему, ману шуморо даъват мекунад ба конкурси ҳаром, ки бародаре биё билет гир. Маҷбурӣ нестаю, не ки моро Худованд ақли солим додагай, ақли хуб додагай, ақли бурро додагай, гӯем забони буррову забони гӯё додагай. Мо он ақла хуб истифода намебарем. Дӯстои азиз, мо мут мешем дар гапи шайтонӣ ва ё дар рафтори шайтонии инсонҳо мут мешем, мехезем, як билет мегирем, баъд билет мегирем, якта не 10та 20та мегирем. Вақте ки як навори кӯмак партофта мешавад, занг занӣ гӯӣ, ки ҳей бародар, ё ки муроҷиат кунӣ бародарои ҳамин модари азиза, ҳамин бародари азиза, ҳамин хоҳари азизе, ки муҳтоҷ ба кӯмаки шумо муҳтоҷ аст, гирин 1 сум ёрдам кунед. Ҳатто 1 рубля дареғ медоранд, 1000 рубл, 2000 рубл, 10,000 рубл, 20,000 рубл, 100,000 рубл, 200,000 рубл, 300,000 рубл да хеста билети конкурс мегиранду, лекин як бародари номину, як бародари муҳтоҷай хеста ёрдамаш намекунанд. Бародари азиз, нафаҳмидум, ки Давронҷон дар бораи чӣ нависондастед шумо? Мешавед агар илматон набошад, ки ҷавоб мона пурра гирем шуд. Мешавем, мега дар каналтон подписатсия мекунему. Бародари азиз, ҳамин ҳадди аққал агар дар бораи суолҳо, дар бораи ягон чӣ шавад, дар бораи мисол дини ислом, дар бораи ягон суолое, ки динӣ ҳастанд, ҳадди аққал як нафараш як калимаеро, як суолета мисол ҷавобша меёрӣ, ин як пешравии мо аст. Бародари азиз, ҳадди аққал як роҳи роста меомӯзӣ, ин як пешравии мо аст. Бародари азиз, ҳадди аққал як ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама меомӯзӣ, ин як пешравӣ аст барои мо шумо. Бародари азиз, ина мисол пахши мустақими ман мебиёӣ, ина мисол пахши мустақими Казан ТЖ омадиам. Ман ҳамеҷода афсонаи Деви хулиган нақл кардастам. Ягон фоида мегирӣ? Ягон фоида мегирӣ? Не, бародари азиз, просто сафсатаи ягон меша маврудое, ки намҷода, ки ҳамиҷо бародаронмон бисёртон шоҳидем, ки меша пахшҳои мустақиме, ки шумо пахшҳои мустақим мекунед. Нигоҳ кунед, ки бародарои фасод мебиёянд, шуморо дар таво даввадид мекунанд, ки шумо хезен ҳамон касоро дашном кунед. Шуморо Худованд ақл додагай. Бародарои азиз, кӯшиш кунед, ақла хуб истифода баред. Он касо шуморо рӯафтода карданиянд, шуморо даввадид мекунанд, ки шумо хезен худтон гӯем ҳамун забони буррое, ки Худованд додагай шумода, ҳамун забонро дар ҳамун даштном омехта кунед.
шуморо нахел давадид мекунам. Шумо кӯшиш кинед ки забонтонро дар ҳамун лаҳҷаҳое ки суханое ки гӯем бадай, суханое ки ҳақорати даштномай, ҳамин суханҳоро гӯем дар он ҷо ҷо накунед. Шуморо коре мекунанд. Меша мавридое ки на ҳастанд нафарои хеле фасоде ки шуморо запис мекунанд, ҳақорату даштномтонро гирифта дар каналашон мепартоянд. ҳастанд ҳамин гуна инсонҳо, бародарои азиз, ҳастанд. Шуморо давадид мекунанд, шумо хиста даштном мекунед, ҳатто даштноми дағал мекунед, шуморо запис карда дар каналашон мепартоянд. Запис карда дар публика, дар мессенҷерҳои WhatsApp, Imo, Instagram, Одноклассника навоида мепартоянд. Бародарои азиз, барои ҳамин сухан дониста гӯ, чизе ки гӯӣ, вагарна оқибат рӯи ба рӯи. Фикр кунед, бародарои азиз, фикр кунед, хуб фикр кунед. Сухане чизе мегӯем, дониста гӯем, бародарои азиз. Мана ҳоли як записи галасавое ҳастай, бародарои азиз, як бародармон запис кардаги дар ман ҳастай, лекин инҷода ман наметавонам ваям монам. Тамом ин записа агар мо мисол ифшо кунем, бародарои азиз, тамоми моро ҳақорату даштном кардаги як фасод, лекин мо ина мехоҳем ки публикада намонему, фақат бо роҳи телефонӣ ҳаллш кунем, занг занем ҳамон инсоне ки ҳамин фасодиша накунад, ҳамин ҳаромзодагиша накунад. Хеста бародари муъмини мусалмони тоҷики худша угражат кардааст ки ту дар бораи конкурс хеста гап задистӣ, лекин худи мана занг назадем ягон маротиб, дигар бародара занг задагиянд, ӯ дигар бародара таҳдид кардагаанд, лекин худованд тавфиқш диҳад, ӯ бародар ҳамин қадар сабри ҷамилеш додае ки дар ҳақорати даштноми ҳамон касо ҳатто ягон сухани дағал ҳам гуфтагӣ нестай. ҳамон қадар занаш дарасиданд, модараш дарасиданд, аҳл авлодаш дарасиданд, як сухани бад нагуфт ҳамон касоро. 3 нафар қатъи як нафар гап задистиянд, як нафара муд карда натонистанд. Вақте ки худованд ақли солим дода боша, ту хеста даштном ки накардӣ, ин даваё як ибрате меша. ҳамон касо худшон муд мешанд, дигар забоншон дар ҳамун даштном гӯем намебиёяд. Вақте ки аввал суҳбати аввалро гӯш кардуман, аввал чӣ қадар даштномиш кардагиянд, охир да омаданд муд шуданд, дигар дар суханои хуб да гузаштанд. Аллакай сухани хуб да гузаштанд. Охир ҳамина намешуд, бародаро, ки ҳамина аввал шуроъ кунед ба сухани хуб, ба рафтори хуб, ба гуфтори хуб, ҳамина шуроъ кунед. ҳамин ҳамаш ба хубӣ ҳал шавад. ҳамин кор занг мезананд, угражат мекунанд, мо фалон одамро рӯӣ мекунем, аҳл авлодтонро фалон мекунанд, интонро фалон мекунанд, беҳмадон мекунанд. Охир ҳамун оқипадаре ки ҳамун тағои гӯем пагондор дорӣ, ҳамун тағои ту, ҳамун оқипадари конкурскун, ҳамун тағои ту айрӯи ту безора. ҳамун тағои туро агар фаҳма ки ту ҳамин кори фасода мекунӣ, ҷомеаро фасод мекунӣ, ҳавай айрӯи ту бори ҳаромхӯри фасод безора. Намере туро гӯем ҷиянши бачаши ки туро пуштибонӣ намекунад. Туи фасода ҳеҷ кас пуштибонӣ намекунад, вақте ки дар ҷомеа зарар мебиёрӣ. Ин фикри ман ай, бародарои азиз. Нигоҳ кунед ки дар ҷомеаи мо чӣ хел зарар мебиёранд ин касои фасодо. Бо хеста угражат мекунанд. Ино як гӯем як латан, бародарои азиз, фақат ҳамин ҳаром, ҳамин фиребкуниро медонанд. Ба хеста хеле бақагӣ мекунанд, худшон 88 мегиранд, занг мезананд, угражат мекунанд. Дар асли хел нигоҳ кунем, як латтаи холиам, як гӯем як номардам, як беномусам, ҳамин хел угражат мекунанд. Тамом инем хел угражат мекунанд, лекин дар асл мо шунидем ягон каса гӯем ягон каса залалшона расондиянд. ҳамин қадар таҳдид мекунанд, фалониро пурсем, мо фалониро чӣ кор кардем, фалониро занг мезанем, бародари азиз ту ҳамин хел таҳдид карданд. қасам мехӯрам ки бародари азиз моро ҳамин хел ягон кас таҳдиде кардагӣ нестай, моро ягон кас сухани бад ҳам гуфтагӣ нестай, хонаи мо ягон нафаре рафтагӣ нестай. Дурӯғ меган чоҳкан зери чоҳ, бародари азиз. Вақте ки хестанд як бародара ҳақорати даштном карданд, угражат карданд, ба чӣ корҳои фалонро рӯӣ мекунем, фалонат мекунанд, лекин ин галасавое запис кардагии бародаро, ин бародар запис кардага, агар ин галасавое мо монем, мумкин ким чӣ хел шавад, бародари азиз. Бовар кунед, бародари азиз, ду таво ҳақорати даштном кардагиянд ки ҳамин гӯшш кунӣ,
гӯшушкини асабонӣ мешӣ, мегӣ ки ҳамон нафар дар ҳамин ҷо боша, на забонаш мемонам, на дандонаш мемонам, на дигараш. Инам хеле бародари азиз, кӯшиш кунед вақте ки бо якдигар гап мезанед, бародари азиз, ҳамин сухани ҳақорат, ҳамин дашному сухани дағала чӣ накунед, омехта накунед, бародари азиз. Зинда бошед. Бахшиш ки як нуқта гуфтен, ҷойра хонен, хулоса комментария боло рафт, ман намедонам чия гуфтен хонен, нависе мехонам иншоалло. Ман дар кӣ нестай шавем. Аха ман шумода ҳастам. Так. Хулоса инем хеле дӯстои азиз. ҳоле мегуфтагистем ки и админ занак бори гиря кард. Ба фикрам и хеле фикр намекунед шумо. Ба фикрам ҳастанд нафароне ки хеле фикр мекунанд. Лекин даву аҳволи ӯ бародар, ман бахшиши зиёд мепурсам ки бародари азиз, ман ашкам омад, сухани соз гуфта натонистам, шумо гап зада натонистам. Бахшиш мепурсам ки бародари азиз, ман дар пеши шумо мана нигоҳ доред, ман ашкам омад. Лекин намеша бародари азиз, намеша ихел админ ва ман ҳамин тавр фикр кардам. Ина паризам хе шутка. Барои дигар бори дигар хуш бошанапай кардам. Чӣ гап? Ҳаминро гуфтам ки бисёр мутаассифам ки шахсое ки дидаву дониста сӯи ҷаҳаннам мераванд ва оилаи худро аз луқмаи ҳаром мехӯронанд, вой бар ҳоли аҳли байташон, ки ояндаашон чӣ мешуда бошад. Бале, модари азиз, як нуқта бисёр дуруст қайд кардем. Зинда бошед. Бале, ҳолу аҳволи аҳлу байти онҳо чӣ мешуда бошад, инша Аллоҳ медонад. Лекин ҳамаи чӣ ай вобастагӣ ай мо мекунад, бародари азиз, ки вақте ки мо ҳамин харбуза аз харбуза ранг мегирад, мегӯям, вақте ки мо фарзанд буда панду насиҳат накунем, як роҳи роста нишоншон надиҳем, ҳамун роҳи кажда худмон рафтастем, фарзанд монанд ба ҳамун роҳҳо мераванд, бародари азиз. Ба ҳамун роҳи мо гӯем қадам мемонанд, бо ҳамун кору кирдоре ки мо мекардем ҳавая мекунанд. Не, бародар, мо мусалмонҳо бояд бо раҳм бошем. Бале, бародари азиз, бале. хуш бошӣ, раҳмат шумо нағз хуб парвез брат. Так. Насиб, иншоаллоҳ ба наздикӣ мерам, худо хоҳад. Парвез, ман як модар бояд бо чӣ хел шиносӣ додари гиромӣ. Чӣ хел шиносӣ? Бо чӣ хел шиносӣ? Ба кая мерӣ ягон чизи мелучӣ боша, метиҳам барида. Огоҳ мекунам, брат, зиқ наша.
Шукронаи Аллоҳ. Зинда бошед дӯстони азиз. Миннатдорем аз ҳаматон, ки канали Казан Тизера даромада дастгирӣ мекунед. Хуш омадед. Самир офитсиал, хуш омадед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед Самир бародари азиз. Шоди ягон сумка рӯӣ намени бурам охи ягон хобча банка рӯӣ намекунӣ? Не, ман банкарам рӯӣ карда. Шомо Ҳокимҷон камазда рӯӣ мекунам. Дар камаз рӯӣ мекунам. Короче. Савол ислом чист? Админ: чапотира ба чӣ равон мекунӣ? Чапотира шавурмо мекунӣ, ба равон мекунӣ, ки вайрон нашавад. Садои форамо пурс. Чапотира ба чӣ равон мекунад? Камаз ҳами Краснодар бор бурдастай. Ози аллакай бордам кунад сар караган дӯстои азиз. Нафарое ки дар шаҳри Краснодар бошед, марҳамат, рақамҳош дар ҳамин канали мо ҳастай. Медироед, ба ҳазир бортона мебаред, равон мекунад. Ё Аллоҳи меҳрубон. Шоди ду мурғдорӣ намефурӯшӣ? Намедонам чӣ хеле ду мурға, ки дута дизлайк мондиянд. Дизлайкам пешравия. Зиқ нашавед. Барои дизлайк бехтарин апаҷон. Барои дизлайк ин дизлайкам пешравия. Значи мо ягон хатогие дорем. Агар хатогӣ дошта бошем, бародари азиз, дар комментариё нависонед, ё ки бироед дар ҳамин ҷо инами комментарияда нависонед, ки бародар инами хеле хатогӣ дорем, ҳамин хатогита ислоҳ кун. Так, дини ислом чист? Ислом калимаи арабӣ буда, номи дини як Худой дар ҷаҳони имрӯза мебошад ва яктопарастия. Так, ва ба гурӯҳи динҳои Иброҳим тааллуқ медоранд. Маънои калимаи дини ислом ин: бахшидани худ бар Худо ва ё итоат кардан бар фармонҳои Аллоҳ мебошад. Так, инчунин дар забони арабӣ ислом маънои раҳоӣ ёфтан, наҷот ёбӣ, озод будан ва нигоҳдориро дорад. Дар луғатҳои шариат маънои ислом ин якахудой мебошад ва итоат аз Аллоҳ мебошад. Саломат бошед. Акаи Шодибек Ҳамиҷа як одам нависонд, ки савол битен, ҷавоб метем. Ба ҳамо савол додам,
хулоса ба ҳар ҳол иҷода вақте ки савол додем шумо, ҷавоби ин касе ки ёбад фарқ надорад дӯстои азиз. Метонен ҳастанд нафаре ки мисол шумо суола дарҳол метонен вақте ки дар каналшон тиен, суоле ки имрӯз доден, агар ҳамун суола ёфтатона, барои ин вақт дода мешавад. Мисол ту сразу мисол айвай требуад накун ки суоли мана ту бояд ҷавоб диҳӣ. Не, вақт дорад. ҳар як чиро бояд ҳар як фатвое метиҳанд, ҳар як суола ҷавобе метиҳӣ, бардори азиз. Барои ин фикри хуб кардан дар кора. Китобҳо ҳаст, мабодо хато суола ҷавоб метиҳӣ, бардори азиз, ҳар якта ин ҷавобгарӣ дорад. Барои ҳамин фикру ақида кофтану ёфтани мисол суол, ин барои мо ҳатмӣ аст дӯстои азиз. Барои ҳамин суолотона яке ҷавоб натиҳанд, ман бо мегӯям тона бардори азиз ки ман не мулло ҳастам, не қори ҳастам. Ман инами чӣ таълиму тарбияе ки аз падару модарам, аз устодо омӯхтагӣ ҳастам, ҳамун таълиму тарбия, ҳамун феълу рафтор ман дар ҳамин публикаам мекунам, дар оилаам мисол ҳамин феълу рафторам мекунам. Ба ҳар ҳол ҳар яки мо як хислате дорем, лекин дар оила ҳастай хислати баде дорем, дар оила дигар хислат дорем, мисол дар публика, дар дунё, дар берун гӯем дигар хислат. Лекин кӯшиш кунем мо бояд ки ҳар ду тарафа як хел хислат бошад. Лекин хар дар оила гӯем ҳурмату эҳтиром, меҳрубонӣ. Вақте ки оилада мисол занат қадри меҳрубонӣ мекунӣ, ин мисол ҷойи худша дорад. Ҳар якта ин ҷойи худша дорад. Барои ҳаминам шеъре ки ман нависонда будам, мисол дар хона, мисол хонада адабу услуб надорӣ, мисол дағал рафтор мекунӣ, адаб надорӣ дар берун худта эшон меҳисобӣ, мисол шахси муътабар меҳисобию худта гӯем феълу рафтору гуфторта дига мекунӣ, ҳамина агар феълу рафторта ҳамин хонада ҳамин як хел кунӣ, баъд ту аллакай эшон мешӣ, баъд шахси муътабар мешӣ. Лекин ин дар берун хел панд насиҳат мекунӣ, гап мезанӣ, дар хона занта лағатчап мекунию ҳақорату даштон мекунӣ, ин ягон грамм чӣ гӯем шахси муътабар будани тура вобше гӯем чӣ намекунад, қаноатмандӣ намекунад ки ту шахси муътабаре ҳастӣ. Дар берун дигар хислата дорию, дар хона дигар хислата. Барои ҳамин бародари азиз, мо хислати хуби мисол инсонимон бояд ҳам дар берун ҳам хел бошад, ҳам дар хона. Дар хона мисол вақте ки оиладор ҳастӣ, дар хона мисол барои оиладор чӣ шӯхиҳое мекунӣ, мисол дар бораи оиладорӣ, ин шӯхиҳо дар хона ҳаст. Публика аст бародари азиз, вақте ки дар публика ин шӯхиҳои оилавита мекунӣ, ҳастаи шӯхиҳое ки гӯем шармовар аст. Ин шӯхиҳоро мо гӯем бародари азиз, вақте ҳастанд баъзе бародарие ки мегӯянд, лекин ина гуфтани шарт нестад. Дар ту фақат ту дар занат метавонӣ ин шӯхиҳоро гӯй. Дар инҷада мисол шӯхӣ мекунем, ягон гапе гӯем беақлона менависонем, фалониро дар ман тоғурӣ кун, фалони ту хари бад, фалони ту ихелии бад. Ин шӯхӣ нестад бародари азиз. Вақте ки мисол ин бо як мисоли дига оварда мешавад, вақте ки ина мисол зан шавҳар мекунад, феълу рафтораш дар хонаи падару модараш дигар, типа гӯем эрка калон шудагӣ. Вақте ки хонаи шавҳараш ки рафт, унҷода бояд феълу рафтораша дига кунад. Марде ки оиладор мешавад, пеш аз оиладор шуданаш феълу рафтораш дигарай, мо бояд вақте ки оиладор шудем, бояд феълу рафтори мо дига бошад бародари азиз. Бояд мо рафтору гуфтормону роҳгардимона ҳама ҷиҳата бародари азиз бояд иваз кунем дӯстои азиз. Ҳама ҷиҳата худмона бояд иваз кунем. Барое ки ҳамин зиндагӣ пастию баландиҳои
бисёр пастию баландӣ дорад. Барои ин сабру тоқат дар корае ки зиндагӣ хуб барӣ, зиндагита хуб пеш барӣ, бародари азиз. Барои ин роли калона чӣ қадар сабр бисёр роли калона играт мекунад. Вақте ки мисол занат ягон гапта гӯш намекунад, мисол ту таи шатаву лағат намон ва ё ба гапи хуб, ба сухани хуб фаҳмон, ки ана ин кор нодуруст, ана ин кор дуруст ай. Нодуруст мекунад, фаҳмонша, ёдаш ту ягон коре ки наметавонад. Фаҳмон, ана зиндагии хуб мегузарад, бародари азиз. Вақте ки таи шатаву лағат мондӣ, баъд пеши падару модараш мерӣ, қар мекунӣ, мерӣ ба хона вайрон мешӣ, ин қадар меҳнату азобе мекашӣ дар ин ғарибӣ, гӯем маблағе ба даст меёри, оиладор шавам мегӣ. Хулоса мери оиладор мешӣ, як ҳафта пас мебинӣ аз оилаат ҷудо шудӣ. Ҳаминам зиндагӣ шуд, бародари азиз. Ӯ духтар дар асл феълу рафторе ки дошт дар хонаи падару модараш, он феълу рафторе ки дошт дар тарбияи ва ё буд, он духтар аллакай дар ихтиёри ту аст, бародари азиз, дар тарбияи ту аст. Вақте ки як нафар мебиёд мегӯяд ки зани ту дар духтариш ихелӣ буд, ухелӣ буд, дар духтариш ихелӣ буд, ухелӣ буд, бародари азиз, зани ту набуд уҷода. Зани ту набуд, ту аллакай оиладор шудӣ дар ин духтар, дар тарбияи ту ай, ту далши ина таълиму тарбияте, далши аллакай дар ихтиёри ту ай. Далши бояд ин дар роҳи иҳдина сироталмустақим бошад, дар роҳи рост бошад. Намозша намехон, намозша хеза хона, бародари азиз. Так, Аллоҳ бо сабр ҳаст. Сабркунандара дӯст медорад. Бале, бародари азиз. Барои ин ҳамеша ҳамаи кор бо якдигарфаҳмӣ. Барои ин, бародари азиз, мо чӣ кӯшиш мекунем? Вақте ки ина мисол гуфтум ман ку як бародари намехел хестай дашном карда таҳдид кардай, мо метонистем барои ҳамин хезем навор кунем, гап занем. Ҳамин гапзадагиёро монем. Мо кӯшиш мекунем ки ба якдигарфаҳмӣ занг зада фаҳмонем. Бе угрозаи якдигар, бе таҳдид кардани якдигар хуб фаҳмонем, ки бародар ҳамин суханои нодуруст гуфтагӣ, ҳатто публикара ҳамаро дашном кардагӣ, ҳамин инами корут нодуруст ай. Инами корут хато ай. Инами корут тони хез биро, ё ки ҳамон нафареро дашном кардагӣ, хе биро ҳамон нафар бахшиш пурс. Ё ки тони хе биро гӯ ки мисол бародаро ман неправ будум, бахшиш бародаро, лекин иҷада мо гӯем мазори бахшанда нестему, лекин ба ҳар ҳол як бахшиш пурсидан ягон ҷойи мо кам намешавад. Ягон ҷойи мо намерад. Вақте ки бахшиш пурсидӣ, аллакай хатогии худта иқрор мешӣ ки хато кардагӣ. Ана ин мардӣ мегӯянд. Ана ина номуси мардӣ мегӯянд. Вақте ки хатоеро кардӣ, хатоеро сар задӣ, бо гашта бар замми хатои кардагит бо хеста бо завонта 78 метри дигар дуроз гирӣ, бо чанд кас дигаро огражат кунӣ, не, ти даликони пайдош. Даликони пайдош. Ина бародари тоҷик омадай, акаи Фахриддин. Хушомадед, акаи Фахриддин. Зинда бошӣ, раҳмати калон ки пахши мустақими Казан теҷа омадӣ. Сози саломатит хуб ай, акаҷон? Кору баракот хуб ай? Салому алайкум ба ҳама дӯстони ман. Ва алайкумуссалом. Хушомадед, акаи Фахриддин. Зинда бошед. Савол: киро мусалмон мегӯянд? Киро мусалмон мегӯянд? Савол да ки ай, бародари азиз? Савол да ҳама ай? 22 лайк мондум. Зинда бошӣ, акаи Фахриддин. Кору баракот хуб ай? Акаи Фахриддин, хеле шуд мо дар канали худмон пахши мустақим накардистем. Мумкин ай ман як ҷавоб диҳам? Гап нест, акаи Фахриддин, дар ин савол гап нест, ҷавоб диҳ, акаи Фахриддин. Ҷавобо нависон, конечно. Ба ҳама ай. Мусалмон одами намозхон ва
одами ботақво ва одами соҳиби имон. Мусалмон маънеш ҳамин ки соҳиби имон ҳастем. Мусалмон соҳиби имон ҳастем, ба Худованд имон овардагӣ ҳастем, ба паёмбараш имон овардагӣ ҳастем. бале, саломат бошӣ ки Давронҷон, зиндаву саломат бошӣ акай Фахриддин. Худованд ҳамеша мехел дар роҳи иҳдина сиротал мустақим бошӣ акаҷон. Ҳамеша мехелӣ росткору ростгӯву. Акай Фахриддин бисёр инсони хубену кам кам ихел худдорӣ намекунем, лекин бисёр инсони хубен акаҷон. Зинда бошем. Мо шуморо бисёр ҳурмат мекунем. Қадри шумо ҳамсӯҳбатам будем. Шаҳри Краснодар омода будӣ, ваъда кардем ки мебинемта, лекин надидем. Хай алҳамдулиллоҳ, худоро шукр мекунем ки ҳама хелам мисол гап мезанем, мебинем якдигара. Тенҷа ки дига соза ки дига саломатити хубай. Ай иншоаллоҳ аиҷа баъд акай Фахриддин худдорӣ мекунад, ба фикрам аллакай бале ки оташ ё ки бобош кори Қуръон бошаю, қории Қуръон бошаю, худаш намоз нахона, вай мусалмон гуфтан болай. Нигоҳ кунед, бародарои азиз, ки ман ҳамин як чира барои ҳаматон ифшо мекунам. Лекин шумо агар ҳамин суоли ман, ҳамин гапи мана агар мисол падишка кунед, лекин ман ҳамин қадар шудам, бародарои азиз, инами дар ҳамин 31 даромадам. Валлоҳи қасам, ман ҳамин корҳое ки ҳамин мусалмонои моро дидагӣ мусалмон мегӯянд, соҳиби имоне мегӯянд, корҳоеро анҷом дидагиам, ки ҳамин кори фасоде, ки кори ҳароме ки ҳамин мусалмони мо баъзешон мекунанд, ҳамин мусалмонии моро дар замин мемонанд. Гӯем мусалмоне мегӯянд, номи мусалмониро паст мекунанд. Ман аз мусалмон дида кори фасод мекарда дигар дар ҳамин кофирон надидум, бародарои азиз. Бовар кунед мада, бовар кунед ма, бародарои азиз, ман надидам ҳамин хеле коре ки мусалмони мо анҷом медиҳад, дар ҳамин кофир надидам, бародарои азиз. Бовар кунед да. Агар мана дуруст фаҳмед, ман надидам. Хато кардеси. Не, акай ки ман дар чӣ ҷиҳат гуфтестам, дар чӣ ҷиҳат нигоҳ кун, ки дар чӣ ҷиҳат кору дар ҷиҳати нами кору борое ки ремонт заниматся мекунем. Вақте ки нигоҳ кун, ай чиш мисол мебиёрам тона. Ай чиш мисол мебиёрам. Мисол як посредник ҳамун одам ана ҳамин рӯи як фасод мегӯянд ку гови рехин подара рехин мекунад. Аз рӯи як фасод нигоҳ кунед ки наворе ки як бародармон ҳамин ядгузада чӣ карда хича касал буровар гуфт, дига миллато заданд мана. Ина нигоҳ кунед чӣ гуна об рӯи он кас як тараф еста. Ҳамаи тоҷикои моро гӯем як сархамӣ овард ба мо. Як сархамӣ овард, лекин алҳамдулиллоҳ аллакай фаҳмидан ҳамаша чӣ карданд. Ина мисол як посредник мисол кор метиҳад. Корро қатиш мери даговор мекунӣ. Нигоҳ кун, бародари азиз, кор даговор мекунӣ, корро мешӣ, ҳамун пуле ки даговор кардагӣ, ин якумуш ҳамун пули даговор кардагита наметиҳад, ҳақта мехӯрад як. Дуюмуш бо фиребат мекунад, мега ки пули корро соҳиби хона надод. Пули корро мега соҳиби хона надод. Ман худум лично ман худум дар ҳамин хеле корро вохӯрдагиам. Ман мисол фикри худам мегӯям ки ҳамин фасодие ки нами бародарои муъмини мусалмоне мегӯянд ҳамин мекунанд. Ман 4 сол шуд ҳамин нафари нами хонаи ҳамин инсонро зиндагӣ мекунам. Ин рӯз ҳастай мисол дар хонаи ҳамин зиндагӣ мекунам. Ҳатто мана чанд қайма мисол даговор кардам, пули мана гӯем капек додагиай. Ана бародари тоҷике ки манда кор дод, мана кор фармонд, баъд корро шудам гуфта пула соҳиби хона надод.
Неки ман нодон нестам. Ман занг задам соҳиби хона, рафтам пеши соҳиби хона. Мегӯям: ту чиро пули моро наметоӣ? Ягон ҷойи кори мо касяк дорад? Мега ки ман чӣ хел пули кор додагиста? Ман пули кор додагиам. Нигоҳ кунед ки бародари азиз, мора ман аз бегонагон ҳаргиз нанолам, ки бо ман ҳар чӣ кард, он ошино кард. Бародари азиз, мо худмонро фиреб мекунем. Нигоҳ кунед бародари азиз, ман ба чӣ мақсад гуфтам ки коре ки ҳамин муъмини мусалмони мо анҷом метиҳад, ман надидим ҳамихели нафароида ки ман личи нахдум, ман надидим ҳамихели корро. Худмон ҳамихеле мекунем бародари азиз. Воҳ админ шоирӣ мезебата. Шоирӣ неа ку ба ҳар ҳол бародари азиз, инами ҳодисаро вайҳора беномус мегӣ, беномусо да мусалмонҳо алдараш накун. Ана он касо, акаи Фахриддинҷон, ана он касоро вақте ки мисол, ҳозир як мисол мебирам, конкурскунора нигоҳ кун. Як конкурскуна фардо як конкурскуна худат занг зан, шиносҳо дорӣ. Занг зан фардо, як мисол мебирам, запис кун озиша. Пурсам ӯ бародарро, гӯ ки бародари азиз, ту мусалмон ҳастӣ? Мега ки ҳо, мусалмон ҳастам. Ту гӯ намозато мехонӣ? Мега ки ҳо. Хайне дапустим намозша мехона, ҳо. Намехона, иш мушкилии вай аст. Нигоҳ кун, не ки мусалмонай, тибқи Қуръону Суннат нигоҳ кун. Камӣ чиз конкурс ҳаромай, хамрай, охир рӯшона сиёҳ мекунанд. Дидӣ? Нигоҳ кунед, муъмини мусалмонай мегӯянд конкурси ҳаромро пеша мебаранд. ӯ ҷурое ки дорӣ ку, сохти риши ман 1 метр мондагиай, медонӣ шохӣ барада ҳастай, бо як бародармон. Ман намедонам оно касода чӣ намераса. Ӯ касо бисёр хизматҳое кардагианд, не ки он касо боз ҳам ман намедонам чӣ намераса. ӯ инсонода бо ҳамин конкурси ҳаромро мекунанд. Не ки хизматҳое кардагианд, бародароро кӯмак кардагианд. Ман медонам хизматҳо мекунанд, хайрҳои корҳои хуб анҷом метиҳанд. Не ки ман намедонам чӣ намерасашона, бо ҳамин конкурси ҳаромро пеша мегиранд. Намедонам. Пага ояндаи фарзандои мо инами хеле фасодӣ мешавад кард. Ояндаи мо чӣ мешавад? Бо як нафари дигамон, як фарзанди як нафари дигамон конкурскун мешавад, фиребгар мешавад, ҳаромхӯр мешавад. Як пасрини ки ҳаромхӯр мешавад, гӯем инами хеле якдигармонро фиреб мекунем, тамом. Ай куҷо мо пешравӣ кунем, акаи Фахриддин? Ай куҷо пешравӣ кунем, дӯсти азиз? Савол: имон чист? Имон, бародари азиз, боварии комил доштан ки Худованд ҳастай, боварии комил доштан ки Муҳаммад Расулуллоҳ, паёмбар Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам паёмбарай. Мисол, ба Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва салламам бояд мо имон дошта бошем ки дар ҳақиқат он кас паёмбар аст, паёмбари охирузамон. Так. Дар куҷои Краснодарӣ? Акаи Фахриддин, ман дар Сочи будум, як рӯз суҳбат карда будем, ба хелд боша занг зада будум, қатъи гап зада будум. Дар Геленҷик будум. Худат квартират ба фикрам тарафи гидростроители даян. Ман ҳозир дар Черкасским ака. Кадом районаш? Дар Черкасски, тарафи Сороклет Победа, пеши стадиони нав сохтагиан ку Панорама, да ҳаминҷа дум акаҷон. Ина имон ба дил тасдиқ кардан, ба забон гуфтан аст. Ина Парвизҷон бо дар бораи имон нависонда, бародари азиз. Бале. Паёмбарон ва рӯзи қиёмат. Бале, бародари азиз, Парвизҷон зинда бошӣ, саломат бошӣ, дӯстои азиз.
шодии ма навиштаистам намехонӣ. Хай бахшиши зиёд баъзетона намехонем. Хай ман хотиррасонтон кардагим бардори азиз, ки ман ҳамаи шуморо хонда наметавонам. Ман то гапи хидматгар назанам. Медонед одамое ки хайре мекунед, хайре ки қабулай. Хайр мекунед, хайре ки қабулай. Акай инша Аллоҳ медонад ки вақте ки аз сидқи дил хайр ки кардем, акай Фахриддин, мо кӯшиш мекунем ки зараре бар ҷомеа набиёрем. Ин аллакай як хайре мешавад. Кӯшиш мекунем ки ягон нафар як чи аз мо аз худ кунад, омӯзад. Кӯшиш мекунем ки як сухани хубро мисол ба як нафар расонем, ки зараре ба ҷомеа набиёрад. Агар мо ҳамеҷода баъд бахшиш гӯем вақти сухан карданда баъд олотҳои мардона қатъи гап занему баъд фалону бесмадон гуфта ҳақорат дашном кунем, ин аллакай уже зарар ба ҷомеа овардасему, зарар ба худмон овардасему. Инами хел. Ман буромадам. Паноҳтон ба Худо. Майлаш акай Фахриддин, зиндаву саломат бошӣ. Худованд нигаҳбонат бошад. Дар амони Аллоҳ бошӣ. 2 соату 3 минут шуда ман дар пахши мустақим. Дӯстони азиз, паноҳтон ба Аллоҳи меҳрубон. Саломат бошӣ акаҷон. Касе дар канали ман обуна шудагӣ нест, обуна шавед. Пешакӣ раҳмат. Саломат бошӣ акай Фахриддин, зинда бошӣ. Аксарияти бародаро акай Фахриддина аксариятшон нағз намебинанд. Лекин бародари азиз, мо агар ақла хуб кор фармонем, ин акай Фахриддин мисол не толка як минуси холӣ надорад. Акай Фахриддин плюсам дорад. Мо набояд толка минуси акамонро нигоҳ кунем. Бораи ҳамин плюсам дорад, ду тарафа нигоҳ кунем. Бародари азиз, баъзе бародарои мо мисол гумон мекунанд ки акай Фахриддини хеле ай гапу гуфтори як аз дигар. Одам агар ақлаша хуб кор фармонад, ақли солиме ки доштагӣ бошад, дӯстои азиз, хуб ақл агар кор фармонад, он ақл уже гӯем рафтору кирдори одама гӯем дигаргун мекунад, дигаргун мешавад. Инсон бо дигаргун мешавад, рафтору гуфторушу кирдорушу дигаргун мешавад. Лекин бояд худдорӣ кунем. Ӯ асабое ки мо дорем, ҳози маладёж аксарияташ худдорӣ намекунанд, ҳадда мисол дашномро медӯянд. Лекин он асаборо мо бояд худдорӣ кунем, асаборо ором кунем. Дар алда дашном, ҳақорату дашном накунем, бародари азиз. Барои ҳамин ҳар як кас психологияи худша бояд худаш гӯем регулировка кунад. Инам хеле дӯстои азиз. Зинда бошед. Барои ҳамин як нуқтаи чиркиние ки мебинед дар тани як кас, шумо толка чиркиниро набинед. Нигоҳ кунед ки чӣ коро кардагӣ аст, чӣ коро анҷом додагӣ аст. Баъд диден хатогӣ дорад, чем дашном нависондана дар ҳамо комментариҳои ҳамо инсон, мисол дар комментарияи мо, комментарияи дигарда хатогӣ дорад, номерои телефонтон ё ки рақами телефони ҳамон кас мондагӣ ҳастай, дар ҳамо лӯбои навораш ҳастай. Зангиш мезанӣ, мефаҳмонӣ ки акай нем хеле хатогӣ дорӣ, ҳами хеле корота накун, ҳами хеле гапота нагӯ. Ини хел мо бояд феъли рафтор кунем. Вақте ки мо дашном кардему, чӣ кардему, ҳақорату дашном ё суханои дағал гуфтем, мо аю инсон ягон грамм гӯем фарқият надорем. Моро ҳами хеле фасод сохти, ҳамон нафари ҳақорату дашном мекардагӣ мешему, моро ҳами хеле фасод рафтан мегирем. Барои ҳамин байни мо бояд фарқияте бошад, бародари азиз. Як кас ки ҳақорату дашном кард, ту гашта вай дар ҳақорату дашном ки кардӣ мешен ҷанг. Мешен ҷанг тамом. Вайш ҳа гуфт, иниш ҳа гуфт, баъд меши ҳардуд бовои маҳа. Бовои маҳа қатӣ ба ҳардуд ҷанг мекунед. Барои ҳамин як кас ки мисол ҳа гуфт, ту мисол ҳа нагӯ, ту лабай гӯ. Ту лабай гӯ, мисол кӯшиш кӯ, сабр кӯ, тоқат кӯ, бародари азиз, ҳамааш тенҷ мешавад.
ҳамин сабр мо мегӯем, ки сабру тоқат хуб ай, худдорӣ кардан хуб ай. Худо бале бобои маҳа инам хеле вақте ки ҷанг кашидем, воиш ҳа гуфт, иниш ҳа гуфт, мешавед бобои маҳа. баъд ҳамин занозанӣ мекунем. Барои ҳамин фақат худдорӣ кунем, дӯстои азиз. Баъд ҷанг меша, чапотӣ шапак меша. Бале, баъд конечно меша. Чапотӣ шапак меша, рост мегӯям. Баъд бародари азиз, агар ба хиёлтон боша, ҳамин моҳи шарифи Рамазонда пахши мустақим мекардем. Ҳар рӯз дар пахши мустақим канали Ҳунар ва табиатда фақат чапотӣ мехӯрдум. Парвизҷон дигар чапотиам мегӯем, тахаллуси моро гӯем чапотию хай тахаллуси аниқ монд. Банка яке ман дар пахши мустақими Ҳунар ва табиат банка маки ҷида мана баъзе бародаро банка мегӯянд. Дар инҷа банка нагӯем, ман дар инҷа Шодибек ном дорам, ё ки админи Ҳунар ва табиат тамом. Дар канали худам, канали аслии худамда медурам, барои ман фарқи хай ҷида фарқият надорад. Ҳамин барои як банка гуфтанд шумо хандед, ҳамин сухан гуфтанд агар хандем, ханда ҳам дорост, ки инсонро табобат мекунад, дӯстои азиз. Барои ҳамин Худованд дар лабои ҳаматон мехоҳад ҳамеша ханда ҳувайдо бошад. Инам хеле бародари азиз. Бародарои азиз, нафарое ки сафар доранд, Худованд сафари сафедшонтияву сафари бехатаршон тияву ҳар ҷо сафар мекунанд, сафари сафедшон тия, сафари бехатаршон тия, иқболи некшон тия, аҳли таҳқиқшон кунад, аҳли муъминшон кунад. Худоя Худованди Карим нафарҳое ки бефарзанд ҳастанд, фарзанди солиҳу солиҳа насибшон дорад. Нафарое ки бемор ҳастанд, Худованд шифои комилу оҷиз ато фармояшонад. Нафарое ки мушкилӣ доранд, Худованд мушкилиҳояшонро осон гардонову бо роҳи ҳалол, бо меҳнати ҳалол, бо кӯмаки дигарҳо ҳам бошад, фақат бо роҳи ҳалол, бо кӯмаки дигар бародарҳо ҳам бошад, мушкилиҳояшонро осон гардонову аз ин мушкилиҳое ки дар сари онҳо омодагӣ ҳаст, аз ин мушкилиҳо раҳошон кунад. Бародари азиз, нафарое ки чӣ орзу ҳавасе дар дилшон доранд, орзу ҳаваси нек доранд, бо мақсадҳои нек орзу ҳавас мекунанд, Худованд ҳама орзу ҳавасҳое ки нек бошад ва ҳама орзу ҳавасҳои некшон бирасонишонаву ҷомаи амал кушад орзу ҳавасҳошон иншоаллоҳ. Нафароне ки бешавҳар ҳастанд, Худованд шавҳари солиҳу солиҳа насибшон дорад. Нафарое ки беҳамсар ҳастанд, Худованд зани солиҳа насибшон дорад. Бародари азиз, нафароне ки кору фаъолият мекунанд, мехонанд дар ҳамин ғарибӣ, бародари азиз, ба хонданҳошон, ба корҳошон муваффақиятҳо хоҳонем. Бародари азиз, Худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. Худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. Нигоҳи раҳматат, ё Раб, ба сӯи ин ҷамоат кун. Нигоҳи раҳматат, ё Раб, ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ, ин ҷамоатро шафоат кун. Эй фатоҳи бахшанда, эй фатоҳи бахшанда, бикшо дили банда, то банда мусалмон шав, хонандаи Қуръон шав. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Аллоҳумма ғфирлӣ ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиил муъминина вал муъминот вал муслимина вал муслимот алаҳяи минҳум вал амвот иннака муҷибу даъвот ва рафиъу дараҷот ва мунзилу баракот ва ё қозилу ҳоҷот бирахматика ё арҳамар роҳимин. Худованд ҳамеша сарбаландтон кунад. Бародари азиз, ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошен, ҳамеша дуогӯи якдигар бошен, ҳамеша ба кӯмаки якдигар бошен. Бародари азиз, алайкум ассалом. Так, аз зулми золимон мову шуморо Аллоҳ нигаҳ дорад. Бале, бародари азиз, раҳмат админка апа.
Так, омин. Аллоҳ умри пурбаракат диҳад. Админ бародар саломат бошед. Нигоҳ кунед бародари азиз, вақте ки ман дар бораи ҳамин блоггириро ки даст гирифтам, вақте ки ман канал кушодам, хулоса қатъи падараму модарам гап задам, гуфтам ки ман ҳамихеле канал кушодагӣ ҳастам, падару модарма. Баъд гуфтанд ки чӣ хеле канал? Ман гуфтам хаёли бад мебинен? Занма гуфтам ки мисол ҳамо чиша нишоншон тед, каналма нишоншон тед бинанд. Баъд хай хулоса дидам ки мисол ман мисол кору фаъолият мисол ягон корма кардестам гӯем, нишон додистам тарзи мисол электрикиро. Хай гуфтаг хуб ай бачамо, некем кӯшиш кун ки залал ба ҷомеа набиёрӣ. Кӯшиш кун. Ман гуфтам падарҷон, модарҷон, ҳамин қадар мисол ҳамин қадар мана мисол калом кардем, таълими тарбия додем. Ман кӯшиш мекунам ки номи шуморо, ман кӯшиш мекунам ки агар ба аъмоли некум агар ягон нафар шуморо ба корҳои некум ягон нафар шуморо дашном кунад, шумо ҳеҷ вақт роҳ афтода нашавед. Ман кӯшиш мекунам ки фақат ба шумо раҳмат гӯям. Ман кӯшиш мекунам то ба ҳол шуморо раҳмат гуфтагиам. Ҳамин хел давом додан мегирем ки кӯшиши ғайрат мекунам ки ба шумо фақат раҳмат гӯям, лаънат нагӯям. Кӯшиш мекунам. Лекин бо гуфтанд ки бачам прежде чем як корро пеша мегирӣ, хуб фикр кун. Лекин ман бародари азиз хуб фикр кардам. Ман кӯшиш мекунам ки ба ҷомеа зараре нарасонам. Бародари азиз, кӯшиш мекунам ки ягон нафари шумо аз ман наранҷӣ. Бародари азиз, худованд мисол ҳар яктаи моро ақл додагӣ аст. Бародари азиз, ақле ки худо додааст барои мо, он ақла биёед бародари азиз хуб истифода барем. Хуб истифода барем ки ба падару модари мо лаънате нафиристанд, падару модари моро дашноме накунанд. Бародари азиз, вақте ки як нафар моро мехезад дашном мекунад, мо гашта хезем варо дашном кунем. Ина бо чӣ хеле гуфтам ку ҳа гуфт, ваиш ҳа гуфт, иш ҳа гуфт, мешен бовои маҳа, баъд ҷанг мешен. Барои ҳамин ҳамихелӣ набояд бошем. Бародари азиз, ман хулоса бисёр вақтҳо бо таъкид мекунам, падару модарам мегӯянд ки мисол бо ягон номақлӣ накунӣ. Бо мегӯмшонам ки мисол инами кӯшиш мекунам ки зарар ба ҷомеа набиёрам. Кӯшиш мекунам ки фақат шумо сухани хуб ба ман шунавед, ягон сухани бад ягон кас нашунавед. Лекин агар ба ҳамин корое ки мисол ман мекунам, ягон кори хатое кунам, агар дашноме шунидам, ман кӯшиш мекунам ки ба хатоии роҳ натиём. Бародари азиз, лекин ҳар яке мо бояд кӯшиш кунем ки аз рӯи фарзанде ки падару модаре ки фарзанда ба воя мерасонанд ва як рӯзи умед калон мекунанд, аз рӯи он фақат гапшунав бошанд. Чӣ дар кораи ҳамихелӣ фарзанддорӣ. Бародари азиз, чӣ дар кораи ба худ мона гӯем як душман калон мекунем. Ба худ мона як душман, як зараровар калон мекунем. Лекин вақте ки мо фарзанддор шудем, оиладор шудем, фарзанддор шудем, мо бояд дар кӯшишу ғайрат кунем, дар таълиму тарбияи фарзанд бошем. Так, бале, беҳтарин суханҳо. Зинда бошен падар модарони гиромӣ, саломат бошен. Худо раҳмат ба падару модарат. Саломи мара расон. Худоҳода гап неста. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Админ мана хонед. Админ боло монд. Гап неста, ҳозир мехонам ки Хуҷанд Келин зинда бошед. Ман пахши мустақими шумода рафта будам, унҷода фақат занҳо бисёр медурӯянд. Саломат бошед, бисёр пахшҳои мустақими хуб доред. Хуҷанд Келинда чаро чӣ надодем? Ключ надодем. Ҳозир ключ метем тона, агар ҳозир навиштагитонро мехонам иншоаллоҳ.
овози боло рава. Так, хуҷанд келин. Куҷо бо навиштагӣ бошад? Машаалло ака, бар падару модаратон раҳмат. Саломат бошен, зинда бошен. Агар ҳамин боша хондем ша. Хуҷанд келин. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадед. Ҳама каса хуш омадед, дӯстони азиз. Банда бисёр даштном кард. Банда бисёр даштном кард. Так, мунофиқ мешавад. Мунофиқ мешавад. Эҳтиёт бошед. Бале, бардори азиз. Бале. бовар кунед, бардори азиз, 2 соату 17 минут меша гап задестем. Так, иҷозат мехонем. Ман ба ключ дар кор нест. Ма барои дастгирӣ даромадам. Ба ҳар ҳол ҳадди аққал силкаи каналтонро мемонед. Ягон кас дастгиритон мекунад, хуба ягон кас, ягон модари азиз, ягон бародари азиз пахши мустақимтонро мера, мисол ягон сухани хуб, ягон рафтору гуфтори хуба меомӯза. Ин як пешравие ба мо. Саломат бошед. Шодибек бародар, ман боистаак лесбидам. Гап несай, саломат бошед. Саломат бошед. Даврон додарҷон, кӯшиш кунед номи Аллоҳро дуруст нависед ва баъд иншааллоҳ тоғурӣ мешавад. Иншоаллоҳ ин нотоғурӣ. Овозом хеле хаста шуд, дӯстои азиз. Неки ман иншоалло давом метем. Агар гӯем ки давом додан гирем, суҳбатро давом метем, дӯстои азиз. Тоғуриш Аллоҳ, иншааллоҳ. Так. Аз пушти 1-2 нафар ифлосҳо фирма барои занҳо кардам. Бале. Ман баъзи вақтҳо медурам, камтар местам, ё ки салом менависам, ягон сухан менависонам. Ба фикр мумкин дида бошед канали Ҳунар ва табиат. Мерам, гоҳ-гоҳ медурам. Эфир фақат барои занҳо навиштагӣ ҳастай. Баъд мебурам, наместам. Мисол фақат барои занҳо бошад, наместам. Агар ягон сухани хуб бошад, мисол агар ягон гуфтанои хуб бошад, местам, гӯш мекунам. Ягон чи ба худам меомӯзам. Барое ки барои ман фарқият надорад, зан ҳаст, ягон кӯдак ҳаст, агар сухани хуб гуфтеса бошад, ман як чи ба худам меомӯзам. Барои ҳамин калонсолӣ надорад эътиборӣ, калонақлӣ бувад мақбули борӣ. Мисол калонсолӣ мехоҳӣ калонсолӣ, мисол на ин ки мисол ришу мӯи лаб мондагӣ ҳастем, мо калонсолему калонақлем. Не. Ришу мӯи лаб доранд, ришҳошон 1 километрӣ мондагианд, на ақл доранд, на тамиз доранд, на одоб доранд. Барои ҳамин барои мисол панду насиҳат кардан, дӯстои азиз, дар ҷиҳати калонсол будану мисол ришу бурудмондагиаю он калонсолаю мисол ақли он зиёдтае не, бардори азиз. Барои ришу мӯи лаб ин одоби моро нишон намедиҳад. Ин рише ки мо мондем, ман алҳамдулиллоҳ худоро шукр мекунам, ки ман ин бори аввалае ки риш ҳамиқа гӯем бори дуюма риш мондестам, лекин бори аввалае ки риши ман ҳамин қадар баланду ҳамин қадар дуру дароз гӯем. Чанд моҳ шуд, тӯли 1 моҳ зиёд мешавад риши ман ҳамиқа истодагиае. Лекин иншоаллоҳ агар ба сабаби ягон ҳуҷҷат кардан, ягон сурат, ягон документ кардан риша нагирам, алҳамдулиллоҳ худоро шукр мекунам, ки кӯшиш мекунам, ки риша нагирам, бардори азиз. Ба сабаби ягон ҳуҷҷат агар нагирам ришма намегирам, алҳамдулиллоҳ риши суннатӣ мондагӣ ҳастем. Худоро шукр мекунем, ки мондем риша ба як нияте. Баъзе бародарон мегӯянд, ки дар ҳамин чӣ нависондаанд, ки риша монди мисол мулои не, бардори азиз.
барои як риша мондан ин қадар дароз мекунем. Мо мулло нестем, бародари азиз. Ман бо мегӯм ки бародари азиз ки ман не мулло ҳастам, не қории Қуръон ҳастам. Ман як шаҳрванд, як инсони оддӣ, бародари азиз. Чӣ гунаи таълиму тарбия модарам додагӣ ҳастай, падарам додагӣ ҳастай, мисол аз устодо омӯхтагӣ ҳастем. Ҳамо гӯем дар ҳамо хондано худмон гӯем чизе ки хондагӣ ҳастем, чизе ки дар зиндагӣ дидагӣ ҳастем, ҳамонаро барои шумо мефаҳмонем, гап мезанем, бародари азиз. Дигар айӣ зиёдуш дар дигар тарафҳо, бародари азиз, айӣ зиёд шумо зиёд мехоҳем, мо фақат чини дониши худмон мехезем, гап мезанем. Дӯстои азиз, барои ҳамин кӯшиш кунем, ки ҳамеша ба роҳи рост бошем, ҳамеша ба роҳи иҳдина сиротал мустақим қадам гузорем, ки роҳи рост ин роҳи муҳаммадӣ аст, роҳи иҳдина сиротал мустақим аст, роҳи ислом аст, роҳи дини ислом аст. Бародари азиз, саломат бошем. Рост не ки ма ҳамаи ифлоса блокаш кардам. Фаҳмо, саломат бошем. Як нуқта не. Дар масҷид чокар аст, дар масҷид суола иҷода. Шахси намозгузор дар масҷид ба Худо наздик мешавад ё дар хона? Шахсе ки аз сидқи дил намозша мегузорад, неки магар меша мавридое ки хубуш намоза бо ҷамоа хонӣ дар масҷид, бо ҷамоа хубтар аст, савобиш зиёдтар аст. Ин як, бародари азиз. Савол чӣ буд иҷода? Инсон ҳамеша дар офарин админ. Бале, бародари азиз, гуфтум ку мисол ҳамин намоза бояд мо бо ҷамоа хонем. Ана он вақта савоби зиёдтар ай дӯстои азиз, савоби намози ҷамоа беҳтарин ай. Кӯшиш кунем бо ҷамоа хонем. Мисол вақте ки мисол масҷида успед намекунем, масҷид рафта наметавонем, ягон сабаби мисол ҳастай, меша сабабе ки бемор ҳастен, қурҷу қуввати масҷид дур ҳастай, масҷид рафта наметавонен, ҳамо занат қати ё кӯдакакот қати мисол пеш дуро кӯдакакот аз қафот хурд ҳам бошанд, як омӯхтани намоз ин барои мо як шарофате ҳастае, ки кӯдакро аз хурдӣ намоза ёдшон медиҳем, хестану шиштани намоз, одоби намоза мо ёдшон медиҳем. Ин гӯем як пешравии мо аст, бародари азиз. Як одоб омӯхтани одобу рафтору гуфтори кӯдакро, ин як пешравӣ аст ба мо, бародари азиз. Мо мисол намозмонро метавонем ки дар ҳамон хона бо ҳамсармон, бо модармон, бо падармон мисол натонанд рафта, мисол ҷамоа кунем, мо хонем иншоалло. Акӯ ман каротки гуфтам, да пурра нагуфтам. Не, дурустай, туғрия. Даврон Шарипов: бале, агар намоз бо ҷамоат бошад, наздик так куҷо шуд? Наздик ба Аллоҳ хоҳед буд. Бале, дӯстои азиз, нигоҳ кунем, ки вақте ки мисол мо дар хона, дар мисол ягон узр дорем, наметавонем рафта, мо метавонем ки ҳамроҳи ҳамсармону кӯдакамон, гуфтум ку, метавонем ки намози бо ҷамоа хонем, намози ҷамоа хонем. Баъд иҷода бо як чизи дигае, ки ҳастанд нафарое, ки меша бисёр вақтое, ки нафарое ҳастанд, ки
мегӯянд, ки мо сураҳои Қуръонро бисёр намедонем. Барои намоз хондан ҳамин ду сураро донем, ки кифояи бардори азиз. Барои намоз хондан сураи Фотиҳа, сураи Қулҳуалло ёки ягон сураи дига, ёки сураи мисол Аммаро медонем, сураи Ёсинро медонем. Барои намоз хондан агар ду сураам донем, неки ҳозир тараққиёт пешрафтагӣ ҳастай. Ҳатто пир ҳам шудагӣ бошем, наметонем мисол аз худ карда. Ҳозир ҳатто пиронсоло тараққиёт бо мегӯем пешрафтагӣ, як намуд Қуръонро омӯхтесиянд, Қуръонхон шудесиянд. Ман худам дар ҳайрат мондагӣ ҳастам. Ина мисол ман хеле одаморо шоҳиди ҳамин кор ҳастам, ки ҳамин омӯхтани Қуръонро галасавой мисол телефонро мемонанд, галасавой хонда рафтесай, аз ҳавай равонакӣ мисол хонда метавонад ҳарфҳоро сарфам мераву, ҳамун ҳарфҳоро ҷанг андохта худаш хонда наметавонад. Мехонад, лекин дар калаш намешинад. Ҳамуна гӯем забонаш қати хуб хонда наметавонад. Ҳавая монед барои азиёт карданаш, осониш, ҳам хонед ба забонтон мисол ҳарфҳоро ҷанг андохта, ҳам монед лаҳҷаҳое, ки мисол Қуръонро хондан мисол чӣ дорад, мисол тарзи таҷвидӣ дорад, зери забар дорад, таштидҳо дорад, мисол ҷойҳои кашиши чӣ гуна мехонем, мисол ҳамаи ин нозукиҳо дорад. Дар ҳамин через интернет метавонем сураҳоро аз худ кунем. Дӯстои азиз, барои хондани намоз мо бояд салавотҳоро донем. Бардори азиз, мисол салавотҳо мисол Аллоҳумма ғфирлана, мисол гӯем чира, Ояталкурсира, Аллоҳумма салли аллора, мисол бо чия ина мисол дар намоз чира мехонем. Атаҳиётҳоро мисол атаҳиётро бояд азиёт кунем. Ҳамин салавотҳо атаҳиёт мисол Аллоҳумма салли ала оли Муҳаммад камо саллайта ала Иброҳим ва ала оли Иброҳим иннака ҳамидун маҷид. Аллоҳумма ғфирли ва ливолидайя. Ина бо Аллоҳум борики ала оли Муҳаммад камо боракта ала Иброҳим ва ала оли Иброҳим иннака ҳамидун маҷид. Ина ҳаминоро бояд донем. Дуои қунутро бояд донем. Бардори азиз, баъземон ҳамин дуои қунут камтарак мисол мушкил метавонад ба мо, лекин ина азиёт карданаш бисёр хуб аст. Бардори азиз, дар дуои қунут дар намози витр хонда мешавад. Дар намози витри воҷиб ҳамина хонда мешавад. Бардори азиз, Аллоҳумма инна настаинука ва настағфирука. Ин ҳамин дар ҳамун намози витр хонда мешавад. Ҳаминам кӯшиш кунед, азиёт кунед. Баъзеҳо мегӯянд, ки надонед. Ин ҳаминҷа ки ҳастай, ҳамин дуои қунутро агар надонед, чӣ бояд хонед? Қироат кардан аст маънои Қуръон. Так. Ман мисол хондагӣ ҳастам, ман намегӯям хондагӣ нестам. Ман ҳамин қоидаи Бағдодиро ҳамаша азиёт медонистам сураҳоша, лекин такрор ки накардӣ, нахондӣ, давом ки надодӣ, ҳама ин фаромӯш мешавад. Бардори азиз, барои ҳамин акӯ дар намозҳо мешавад мавридое, ки мисол сураҳои кӯтоҳро бисёр истифода мебарем мо. Лекин ман то сураи, агар хато накунам, то сураи ҳамин сураи Ёсина як камтаракша мисол азиёт кардагӣ будам. Баъд ба ҳамин дига устодҳоро ки ғам доданд, таҳдидшон карданд, дига хонда ки нашуд. Баъд дига хулоса нахондем, нашуд. Аммо мавридое ки буд, мавридое ки ҷанг буд, дар ҳамон ҷанги гражданский буд, ҷанги шаҳрвандӣ, ҳамон вақтҳо ман хурд буданамда хондагӣ ҳастам. Мисол дига давом додагӣ нестам хонданро. Ҳай меша баъзи вақтҳо оли ина Краснодар омадагим, бояд ҳамин як рӯзада равм Қуръон тақдим кардагиам. Ман як соҳиби хона, ман як Қуръони хурд доштам. Он кас Қуръони хурда ман хонда наметавонистам, ҳарфош хурд буд. Баъд гуфтам, ки биё Қуръони хурда ман дар шумо метиҳмам. Хулоса ман Қуръони хурда дар вай тақдим кардам. Вай гуфт, ман Қуръони ҳарфҳои калон қади дорам.
ва гуфт серавона дар ҳамин хонаи ман меистад, гир ту мисол истифодааш бар хон мисол серавона гуфт хонаи мо до проста истодагия дар болои шикаст, мо истифодааш намебарем, гӯем намехонем. Хулоса рафта гирифтан дар кораи дар адигия ҳастанд. Дуои қунута вақте надонӣ дар ҷояш 3 маротиба қул ҳуваллоҳу аҳадро мехонем. Бале. Ё Аллоҳ. Аслан дар вақти намоз хондан мо прежде чем гӯем намоза шурӯъ мекунем, бояд одоби намоз хонданро ҳамин одоби намоза бояд риоя кунем. Вақте ки мисол шартҳои намоз хондана риоя намекунем, намози мо нопурра мешавад, бародари азиз. Намози мо намози гӯем аз таҳти дил намешавад, бародари азиз. Так, бале, яъне мехонем. Лекин хуб мешавад, ки аз ёд кунед. Ҳоло ёшед дӯстон, дуои қунут. Бале, бале. Ё Аллоҳи меҳрабон. Ман хондагӣ ҳастам, дӯстои азизам, лекин дар таҷвидӣ хондагӣ нестам. Мисол чӣ хеле ки ина мисол пой бо таҳорат ҳастем иншоаллоҳ, вақте ки мисол бисмиллаҳи роҳмани роҳим мегем, мехонем, мисол сураи Алҳамра шурӯъ мекунем. Алҳамдулиллаҳи роббил аламин, арроҳманир роҳим, малики явмиддин. Инами мисол агар мисол ба таҷвид хонем, таҷвид хонданаш мисол бисёр нозукиҳо дорад. Мо ҳатто дар ҳамин бисмиллаҳи роҳмани роҳим гуфтанда, ҳаминда бародари азиз, ҳар яктаи ҳаминда гуфтанашда мисол бисмиллаҳир роҳманир роҳим, ҳамин ҳар яктаи ҳамин нозукиҳо дорад гуфтани ҳамина. Ман ҳатто дар ҳамин хонданом ба хелум ҳастай, аввал аз ҳамин бисмиллоҳ гуфтан барои гузаштан ҳамина сабақ метиҳанд. Аллоҳу акбар, такбир. Аз бисмиллоҳ ҳамаи кор аз бисмиллоҳ мисол сар мешавад. Мисол бисмиллоҳ гуфта мисол сар мекунем. Вақте ки бисмиллоҳ гуфтем, баъд бояд чӣ дар вақти намоз хондан калиди намозам бояд донистан дар кор, дӯстои азиз. Ҳаст калиди намоз. Аллоҳ бузург аст. Такбир. Алҳамдулиллаҳи роббил аламин. Аки мо хеле чиш қати хондагим, мисол чени медонистагим, ман мехонам мисол ҳамин сураи Алҳама. Хай дар ҷиҳати таҷвидиш ягон хатогӣ кунем, мисол ина ман чӣ хеле хондагим, мисол ҳамиқа медонам. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим, алҳамдулиллаҳи роббил аламин, арроҳмани роҳим, малики явмиддин, ияка наъбуду ва ияка настаин, иҳдина ссиратал мустақим, сиратал лазина анъамта алайҳим, ғайрил мағдуби
علیهم ولضالین. هر یک تا همین کشیدناش، خواندناش، هر یک نقطه همین نازکی‌ها داره برادر عزیز. لیکن هر یک تا اینا ما آموختنمون خوب است. زنده باشین دودار جان. так ман аз барои аллоҳ шуморо дӯст медорам. саломат бошен. даврон шарипов, зинда бошен, зинда бошен. админ як нуқтаро ёрдам кун. дар чӣ ҷиҳат ёрдам кунем? аллоҳу аллоҳу акбар, такбир. баъд намозро вақте мо мисол шурӯъ мекунем дӯстони азиз, якум мисол админ як нуқтаро ёрдам кун. барои чӣ ёрдам кунам? ба чӣ? дар бадане ки як ҳарфи қуръон ҳаст, ӯро оташи дӯзах намесӯзонад. бале бародари азиз. баъд бародари азиз, мо бояд медонем бо чиро бояд донем. оманту биллоҳиро бояд донем. оманту биллоҳи ва малоикатиҳи ва русулиҳи ва кутубиҳи ва русулиҳи. ина бояд мо донем бародари азиз. дар китоби қоидаи бағдодӣ ҳастаи амин мо хондагӣ ҳастем. واليوم الآخرة خیره شره و البعث بعد الموت. ҳамина мо бояд донем бародари азиз. ҳамин ба гуфти шумо барои чӣ ёрдам? так намедонам барои чӣ ёрдам. бардоро буд мавриде ки хуш ба ҳоли бандагоне ки қуръон мехонанд. бале бародари азиз, як нуқта маънои такбир ин иқомат аст. қомати салот аллоҳу акбар мегина. аллоҳу акбар. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله. مثال این در نمازهای فرض گفته می شود. اقامت در نمازهای فرض گفته می شود این اقامت. дар намозҳо мисол фарзҳо дар ду намоз агар хато накунам дар ду намоз ба фикрам паст хонда мешавад. ба фикри ман дар пешин ба фикрам паст мехонанд фарзао. дар аср ҳамихела ё ки хато мекунам. ҳо дуруст. дар намози пешину дар намози аср паст мехонанд. гӯем пешдуро паст мехонанд. ё аллоҳи меҳрибон.
1:59 шуда, 2 соату 41 минут. Ҳамин рӯз бовар кунед, бардорои азиз, агар ихел нигоҳ кунем, ҳамин беҳтарин пахши мустақим, ҳамин рӯз пахши мустақим мегӯем, ҳамин пахши мустақиме ки мо кардем, ҳамин пахши мустақимон бисёр беҳтарин гузашт. Дӯстои азиз, медонед барои чӣ беҳтарин гузашт? Ягон сухани қабеҳе набудак дар ҳаминҷо, бардорои азиз. Ин якумин пахши мустақиме ки ягон сухани қабеҳ неста. Ягон нафари фасоде надуромадай, ягон сухани қабеҳ нагуфтай. Якумин эфира, бардорои азиз. Дигар эфирҳошда будак ҳастанд, ягон сухани фач менависонданд. Ин якумин эфира, бардорои азиз. Бисёр пахши мустақими хуб гузашт, бисёр олӣ гузашт. Дӯстои азиз, раҳмати калон ба ҳаматон, миннатдорем аз ҳаматон. Дӯстои азиз, инро бисёриҳо медонанд, барои чӣ паст ҳама медонанд. Так ман то ҷое медонам, такбир маънояш Аллоҳу акбар гуфтан аст. Аллоҳу акбар, иқомат, мисол рост меистем, Аллоҳу акбар, мисол Аллоҳ акбар аст, бузург аст. Мегӯем мисоло, баъд ба фарз шурӯъ мекунем. Бисёриҳо медонанд, яъне да. Ё Аллоҳи меҳрубон! Барои сухани Худо ва Расул садо дод. Сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар лаҳад. Сад дариғон меравем, мо навҷавонон дар лаҳад, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳад. Хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. Гар ту шоҳӣ, гар ту мирӣ, гар ту султон дар лаҳад. Барои ҳамин, бародарои азиз, ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошед. Барои мисол, маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳай. Барои марг гӯем омадануш фарқият надорад, ки ту ёш ҳастӣ, яъне ту ҷавон ҳастӣ ё ки пир ҳастӣ, фарқияте надорад. Марг ки омад, гирифта мебарадта. Барои ҳамин, ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошед. Дӯстони азиз, ҳамеша бо намоз бошед, ҳамеша бо роҳи иҳдина сиротал мустақим қадам монед. Бародари азиз, ҳамеша ростгӯ бошед. Кӯшиш кунед, ки сухани дурӯғ ба забон набиёред. Кӯшиш кунед, бародари азиз. Худо қонунои ютуба дидӣ? Дигар баъди декабр эфир карда намешудай? Намедонам, ака эфир карда меша, намеша, намедонам. Шояд шава. Нафарое ки ҳатто каналошон дошта бошанд, каналошон гӯем чиз эфир иҷозат додагӣ шудагӣ ҳастай ва ёдам? Бале, ҷавоби ман дуруст аст. Аз ин суханҳои ҳақ шайтон мегурезад. Бисёриҳо медонанд. Так, бале, бародари азиз, аз куҷо дидед? Апайказан. Не, бояд пахши мустақим аз байн бурда нашавад. Мумкин шояд нафарҳое ки каналошон ба пахши мустақим иҷозат дода, гӯем каналошон ҳазоршудагӣ нестай, ягон гуна пахши мустақим карда наметавонанд, шояд барои ин маҳкам карда шавад. Вале ино запрос мемонанд, я предложение мекунанд, не ки инҷа дар розигии публика дар корае, ки ин қонуношонро гузошта тонанд.
نمیتونن نمیکنن، ولی این نمیشه، نامعلومه یعنی. ولی نامعلومه. اینم خیلی دوستی عزیز. خیر برادرای عزیز، من پخش مستقیم میگم قطع کنم 8 نفر ما را گوش کردین. خداوند همتون نگهبان باشه. خداوند همیشه کاراتون رو بابرار گردانه و همیشه دوستای عزیز سربلند باشین، همیشه خانه آباد باشین، همیشه با یکدیگر فهمی زندگی خوبتون پیش برین دوستای عزیز. همه ای کار بازگی پدر و مادر یعنی با یکدیگر فهمی باشد برادر عزیز. با رفتار و گفتار خوب ما یک پیشروی میکنیم. ما نباید سخنهای دغل به یکدیگرمان рафтор و گفتار کنیم. رفت و بیا فقط به سخن دغل باشد. بس کنیم نمیخواد جورگیه که شوخیایی که میکنیم برادر عزیز، شوخی و بازی برای همین شوخی میکنیم، شوخی خوب کنیم که یکدیگر ما نرنجیم دوستای عزیز. برای همین وقتی که شوخی میکنین سخن دانسته گو چیزی که گویی وگرنه عاقبت روی بر روی میگن. سخن را از درازی دار کوتاه که از بسیار گفتن کم شود راه. برای همین برادر عزیز کوشش کنیم که سخنهای خوب گوییم، سخنهای غیر دینی گوییم نگوییم، سخنهای بد اخلاقانه نگوییم. حدیث را میگه خوش آمدی برادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش آمدی برادر عزیز، زنده باشی. صحبت امروز برادر عزیز حدیث سورا میگه کمی صحبت کردیم درباره همون موضوعی که نفرایی که تهدید میکنن. خیلی صحبت کردیم برادر عزیز، دیرتر آمدی. سلامت باشی، زنده باشی، همیشه سربلند باشی دوستی عزیز. خداوند کریم همتون رو برادر عزیز عمره که درازتون تیه، رزقه که فرازتون تیه و اهل توفیقتون کنه، اهل مؤمنتون کنه. هر جا سفر میکنین برادر عزیز سفری سفیدتون تیه و سفری بی خطرتون تیه. برادر عزیز به غریبی ساق آمدین، سلامت به دستی پر، به کیسه‌های پر، به کیسه‌های پوری شکلات و ململات و قندلات و دیگر به پیش پدر و مادرتون، به پیش خویش و اقرباتون، به پیش زن فرزندتون ساق آمدین. سلامت برگردین انشاءالله. به لب خنده به پیش پدر و مادرتون برگردین. خداوند کریم نفرایی که فرزند ندارند فرزند صالح و صالحه نصیبشان دارید. نفرهایی که همسر ندارند صاحب همسری صالحه گردونیشان. نفرهایی که بیمار هستند خداوند بیمارشان را شفای کامل و عاجل عطا فرماید. نفرهایی که زن ندارند صاحب زنی صالحه نصیبشان دارید. برادر عزیز همیشه در حقتان دعا گوییم، همیشه با یاد الله باشیم. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادرترینی، قادرانی در نگهبانی. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. ای فتاحی بخشنده بگشا دل بنده تا بنده مسلمان شو خواننده قرآن شو. اللهم اغفر لی و لوالدی و لاستاذ و لجمیع المؤمنین و المؤمنات
والمسلمین والمسلمات الأحیاء منهم والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل برکات و یا قاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین. زنده و سلامت باشین. خانه آباد باشه دوستای عزیز. فردا خدا خواسته باشد، الله خواسته باشد، پخش مستقیم در کانال هنر و طبیعت انشاءالله پخش مستقیم میگذاریم. اگر نکردیم در کانال کزان تیجی انشاءالله میشود. لیکن فردا میگم که یک چی را گفتنی بودم برادر عزیز در زبان ناماده است. فردا که نیامده است فریاد مکن، چون که خیلی از فکر کنم جمله را ناپورا نمانم. так ба ҳамаатон ташаккур, ки саволу ҷавоб шава ба савоб мегирем. так рӯзе ки гузаштааст мегӯянд, рӯзе ки гузаштааст аз ӯ ёд макун, фардо ки наёмадааст фарёд макун. барои ҳамин бародари азиз, агар рӯзи баде гузарондагӣ ҳаста бошем бародари азиз, некем рӯзҳои хуб бисёр гузарондагим, кӯшиш кунем ки аз рӯзҳои хуб гузарондагимон қисса кунему гап занем дӯстои азиз, бисёр хуб мешавад. так савоб бо савоб мегирем. так савол ҷавоб шава бо савоб мегирем. иншоаллоҳ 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 манро ҳеҷ кас як чиликашонро расонда наметавонад. бале бародари азиз, иншоаллоҳ иншоаллоҳ. барои ҳамин ҳеҷ вақт роҳафзода нашавем. ба таҳдидҳои ҳар саги мурғ гӯем натарсем, натарсем. мо аллоҳ дорем, мо аллоҳ дорем. аз дасти ҳамо сагои ҳамо конкурскун, сагои ҳамо конкурскун шунавен, шумо саг ҳастен. ба чӣ мақсад ман шуморо саг мегӯям? Ки ба мақсаде ки ҳамин ҳаф карда ҳамин бародари муъмини мусалмонтон намехи пахши мустақим мекунену ҳаф карда ҳамун саг аз шумо беҳтарае ки ба ҳамун саге ки туъмаи ӯ устухон аст, ба ҷону дил муҳибби хонадон аст. агар сад бор ронад соҳиби ӯ, нагардонад аз он поси намакрӯ. он саг ба ҳамун луқмаи устухоне ки ҳастай соҳибиш меравонад, ба ҳамун як луқмаи ҳамун устухон гӯем қаноатманд мешавад. чӣ намекунад? курнамак нестай. аз шумо конкурс кунад, шумо курнамакем, шумо ҳаромхӯрем, шумо фасоден, ҷомеаи моро фасод кардастен. барои чӣ курнамакем? Ки аллоҳ шумода чӣ дороие додааст, чӣ дасту пои солим додагӣ ҳастаетона, шумо кор намекунед, роҳи иҳдина сиротал мустақима гӯем пеша намегирем. шумо худтон ба меҳнати ҳалоли худтон кор намекунед. шумо бо забонатон 3 метр 88 метр дуроз мехезем, мегӯем ки мо ба номусем. ман намегӯям шумо мардума кӯмак намекунед, шумо кӯмаку хайр мекунед. лекин кӯмаку хайртон айроҳи як бародара кӯмаку хайр мекунед, як ҳазор гӯем 100 бародар ай конкурси шумо 100 бародар соҳиби тӯҳфа мешавад, гӯем 3000 билет 2900 нафари дигараш чӣ кор мекунад? 2900 нафари дигараш шумо фидел мекунед. шумо гӯем ба ҳамон маккорию қаллобию ҷаллобитон маблағҳои ҳамонҳоро гирифта гӯем
100 нафара соҳиби ҷоиза мекунед, бо як қисми маблағи дигара дар ҷейби худтон тиққа мекунеду мусалмонзодаро бингар, мусалмони ҳақиқӣ нест, ба фикри ҷейби худаш аст, ба фикри як ғарибе нест. Чӣ кораш кори фасод аст, ки шайтон ҳасту устодаш. Барои ҳамин кориш кори фасодаш, шайтон устодшай, инами корро мекуна, ҳамин корро пеша бурдесай, бо андеша намекуна, бо хеста инами як бародар моно хеста инами хеле таҳдид кардаган 3 нафара. Ман гуфтам ку 3 нафар инами як бародар моно, инами як бародар моно ҷо омадагиай, ҳаминҷа гуфтеста нависондестай, инами як бародара 3 нафар таҳдид кара, чӣ қадар ҳақорату дашном кардан инсона, лекин Худованд тавфиқ диҳад ҳамин бародара ҳатто як калимаи сухани бад нагуфт ва оиро дашномшо накард, сабр кард. Бо мегӯям ки бародари азиз, сабр бисёр доруи хуб аст. Сабр бисёр доруе ҳастае, ки ҳамин моро аз роҳи гӯем бад мегардонад. Барои ҳамин ҳамеша бо ёди Аллоҳ бошед дӯстои азиз, ҳамеша ростхору ростгӯу, ростраву хуб сухан бошен, хуб мисол суханои хуб гӯен бародари азиз. Хай бародари азиз, иншоаллоҳ бо воме хурдагистем, ҳамеша дастгирии якдигар бошем, дастгири якдигар бошен, зиндаву саломат бошен, бо субор бошен, бо сабр бошен. Бале, изои муъмин ҳаром аст. Ин ҳадис ман фаҳмидам, лекин изои муъмин ҳаром асту чӣ хел фаҳмонем шуморо? Мо вақте ки шумо мисол ва ё гуфтанд, шуморо гап заданд, ки мисол шумо моро яъне ба гуфти хучон, вақте ки мусалмон мегиранд хучона, соҳиби мепурсад ки ту мусалмон ҳастӣ, мега ки ҳо, ҷавоб медиҳад, мега ман мусалмонам. Боз суолеш метаҳӣ ки бародари азиз, мусалмони ту, соҳиби имони ту ба Худованд имон овардагӣ ҳастӣ, ту ба паёнбар имон овардагӣ ҳастӣ, барои чӣ мехезӣ бародари азиз кори ҳароме, ки тибқи Қуръону суннат дар Қуръон омадагӣ ҳастае, ки Аллоҳ уна хамр ҳаром карда шуда, ҳаром кардаи Аллоҳро ту хеста гӯем пеш мебарӣ, ба ҳаром кардаи Аллоҳ зиндагита пеш мебарӣ, бародарои муъмину мусалмонро фиреб мекунӣ, ба ҳамин корҳошон бо забонашон 3 метри дуроз аст. Мега ки мо даст чӣ кор дорем? Дар намоз хондани мо чӣ кор дорем? Дар кору ки дорем мо чӣ кор дорем? Нигоҳ кунед бародари азиз, инамҷа як суол дар ҳаматон бо суол метаҳем. Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам кӣ будак? Дар мо кӣ будак, ки вақте ки тавлид шуд, умматӣ умматӣ гуфта омад, ғами мову шуморо хӯрд, умматӣ умматӣ гуфта зери хок рафт. Кӣ будак ҳам Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам кӣ будак дар мову шумо, ки ғами мову шуморо хӯрд? Кӣ буду инсон, кӣ буд? Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам кӣ будак бародари азиз? Ғами мову шуморо хӯрд. Агар мову шумо суханои ҳамон инсонҳоро, рафтору гуфторои ҳамон инсонҳоро, ҳамон шахсҳои муътабара давом натиҳем, нагӯем, кӣ мега бародари азиз? Кӣ мега? Мо хай ина ҳеҷ ка набудем, мо шумода кордор нашудем ина. Муҳаммад кӣ будак дар мо? Ки Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ғами умматша хӯрд. Беҳуда умматӣ умматӣ гуфта омадагӣ нестай, беҳуда умматӣ умматӣ гуфта ғами мову шуморо хӯрда ба хок рафта. Худо ҳофиз. Фи амониллоҳ. Бале, худо ҳофиз бародари азиз, боз 10 нафар шудем. Миннат дорем бародари азиз, Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад, раҳмати калон миннат дорем аз ҳаматон, дар амони Аллоҳ бошем, саломоту сарбаланд бошем. Мана пахши мустақима қатъ кардем. Худо ҳофиз.